Шаҳри Душанбе дар варзишгоҳи ба номи 20-солагии истиқлолияти Тоҷикистон, воқеъ дар маркази маъмурии вилояти Суғд, шаҳри Хуҷанди бостонӣ баргузор мешавад. Аз яку яки шумо даъват ба амал меорем, ки ин бозии марказии ҳафта ва ҳамзамон хуб бозие, ки дар марҳилаи аввали чемпионат бозии марказӣ эътироф карда мешавад, якҷо бо мо тамошо кунед ва умедвор мешавем, ки ду бошгоҳи муқтадири футболии кишварамон, ки давоми 5 соли охир доимо ҷозадорони мусобиқоти дохилии кишвар ҳастанд, ҳатман барои мо шумо як бозии бисёр ҷолиб ва диданӣ ва махсусан бо дар назардошти он ки сатҳу сифати бозиҳои бошгоҳҳои футболи кишвар бо иштирок дар мусобиқоти осиёӣ рӯ ба афзоиш аст, имрӯз ҳам барои мо шумо албатта як бозии бисёр ҷолибу диданиро пешниҳод хоҳанд кард. Гурӯҳи эҷодиву техникии шабакаи телевизионии Варзиш гузориши мустақими худро аз варзишгоҳи марказии шаҳри Хуҷанд, ки варзишгоҳи ба номи 20-солагии истиқлолияти кишварамон ном дорад, пас аз чанд лаҳза аз ҷараёни бозии мазкур пешниҳоди шумо мекунад ва умедвор мешавем, ки якҷо бо мо шумо дар ин рӯзи истироҳатӣ футболбозони ин ду бошгоҳ як бозии бисёр диданӣ ва пуршиддату пурҳаяҷонро пешниҳоди мо шумо хоҳанд кард. Биёед, ҳайатҳоро барои шумо шинос кунем қабл аз он ки бозӣ шурӯъ мешавад. Чун одат, албатта, аз дастаи мизбон шурӯъ мекунем. Тими Хуҷанд имрӯз бо либосҳои рангаш сурх бозиро шурӯъ мекунад ва дар ҷараёни қисми аввали бозии онҳо аз самти рости тасвирҳои телевизиони шумо хоҳанд буд ва тими Истиқлол бо пироҳанҳои рангаш сафед аз самти чап дар рӯи тасвирҳои телевизиони шумо хоҳад буд. Истиқлол имрӯз бо пироҳанҳое, ки дар меҳмонӣ ба бар мекунад, бозиро оғоз хоҳад кард. Барои шурӯи ин бозӣ ҳама чиз омода аст ва мо интизорем садои ҳуштаки довари марказ Саидҷон Зайниддиновро, ки давоми чанд соли охир беҳтарин довар дар рақобатҳои Лигаи олии футболи кишвар ҳам эътироф карда мешавад ва имрӯз ба ӯ аз канорҳо Насим Ҳамидов ва Фарҳод Куралов кӯмак мекунанд. Довари эҳтиётии Хусрави Сидиқзод аст ва нозири доварон Абдураҳим Бобоев, комиссари бозӣ Эраҷ Носеҳов. Барои шурӯи бозӣ ҳама чиз омода аст. Аз маркази майдон футболбозони дастаи Истиқлол тӯбро ба бозӣ хоҳанд даровард ва баъд аз он ҳайатҳоро низ барои шумо муаррифӣ мекунем. Хуб, имрӯз дидори дастаҳои мазкур аз он ҷиҳат ҳам қобили таваҷҷӯҳ аст, ки, бинандагони арҷманд, яке садрнишин мебошад бо 16 имтиёз ва дигаре дар зинаи дуюм қарор дорад бо ба даст овардани 11 имтиёз. Албатта, ҷаззобияти қаҳрамониро агар мо хоҳем нигоҳ дошта шавад ва дар идома боз ҳам бозиҳои ҷолибу диданиро аз ҳар ду ҷониб мо дар идомаи бозиҳо мушоҳида кардан хоҳем дар чемпионати кишварамон, ҳатман фикр мекунам, имрӯз ғалабаи дастаи Хуҷанд зарур аст, то ин ки фарқият дар ҷадвали мусобиқот коҳиш ёбад. Ва албатта, ғалабаи Истиқлол маънои онро хоҳад дошт, ки футболбозони шаҳри Душанбе метавонанд аллакай дар мавриди бе ягон мушкилӣ ба даст овардани ҷоизаи навбатии қаҳрамонӣ аз ҳоло худро омода кунанд. Ҳамин тавр, аз маркази майдон футболбозони дастаи Истиқлол бозиро шурӯъ карданд. Ҳайатҳоро муаррифӣ мекунем. Дарвозабони тими Хуҷанд таҳти рақами 91 Давид Купатадзе, футболбозони хати дифоъ Давронҷон Эргашев, рақами 4, рақами 14 Ойбек Абдуғафоров, рақами 44 Асилҷон Бегимқулов, рақами 21 Фирдавс Чақалов. Дар хати ним муҳофиза Торнике Ҷимшелашвили, рақами 13, рақами 7 Комрони Мирзонаҷот, рақами 8 Бахтиёр Чориев ва дар хати ҳуҷум бошад, се ҳамлагар бозиро шурӯъ карданд: Дилшод Бозоров, рақами 10, рақами 11 Турсуналӣ Рустамов ва рақами 62 Ҷаҳонгир Эргашев. Сармураббии даста Виталий Левченко. Ҳайати дастаи Истиқлол: Рустам Ятимов, дарвозабон, таҳти рақами 1, футболбозони хати дифоъ Ҷалил Кимсанов, рақами 2, рақами 21 Алексей Ларин, рақами 4 Бахтиёр Қаландаров, рақами 6 Зоир Ҷурабоев, рақами 19 Аҳтам Назаров, рақами 17 Эҳсони Панҷшанбе, рақами 20 Амирбек Ҷурабоев, рақами 18 Фатҳулло Фатҳуллоев, рақами 14 Шериддин Бобоев, рақами 28 Комрон Турсунов. Сармураббии даста Ҳикмат Фузайлов, аниқтараш Ҳаким Фузайлов, масалан, дар ҳуҷҷати тасдиқкунанда инҷо иштибоҳе рафтааст. Хуб, ҳоло ҳуҷуми футболбозони дастаи Хуҷандро метавонистем мушоҳида кунем. Хуб, бинандагони арҷманд, дар ҳайати ҳар ду даста, ба фарқ аз бозиҳое, ки онҳо дар миёнаи ҳафта дар доираи мусобиқоти ҷоми конфедератсияи футболи Осиё доштанд, тағйиротҳо дида мешавад. Барои мисол, дар ҳайати тими Истиқлол мо яку-якбора мебинем 5 футболбоз иваз шудааст назар ба бозие, ки онҳо бар муқобили тими Дордой доштанд дар кишвари Қирғизистон. Дарвозабон Рустам Ятимов ба ҷои Никола Стошич дар ҳайати аввалия бозиро шурӯъ кард. Муҳофизатгарон Бахтиёр Қаландаров ва Зоир Ҷурабоев ҳамчунин дар ҳайати аввалия қарор доранд. Имрӯз ниммуҳофизатгар Амирбек Ҷурабоев ва ҳамлагар Комрон Турсунов дар ҳайати аввалия бозиро шурӯъ карданд. Онҳо ба ҷои хуб Никола Стошич, Искандар Ҷалилов, Алишер Ҷалилов ва ҳамчунин Михайло Сакич ва Муҳаммадҷон Раҳимов бозиро дар ҳайати аввалия шурӯъ карданд. Баъзе аз футболбозони тими Истиқлол албатта бо сабаби осеб доштанашон дар ин дидор иштирок карда наметавонанд. Қоидаи бозӣ вайрон карда шуд чанд лаҳза пештар аз ин. Ва дар ҳайати дастаи Хуҷанд бошад, танҳо як тағйиротро мебинем назар ба бозие, ки онҳо бар муқобили тими Алтинасир дар кишвари Туркманистон доштанд. Манучер Ахмедов, сарбони асосии тим, муҳофизатгар, имрӯз дар ҳайати захиравӣ боқӣ монд ва ба ҷои ӯ аз дақиқаи аввал Фирдавс Чакалов бозиро дар ҳайати аввалия шурӯъ кард. Дар мавриди шакли радабандии ҷойгиршавии футболбозони ҳар ду даста каме истода гузарем. Дастаи Хуҷанд имрӯз бо шакли радабандии 4-3-3 бозиро шурӯъ кард. Дар хатти ҳуҷум имрӯз Дилшод Бозоров ва хуб Ҷаҳонгир Эргашев аз ду канор кӯмак мекунанд ва дар марказ бошад Турсуналӣ Рустамов бозӣ хоҳад кард. Ва ҳар чор легионери сабти ном шуда дар ҳайати дастаи Хуҷанд аз дақиқаи аввал аз ҷониби сармураббӣ ба бозӣ дароварда шуданд ва маълум аст, ки Виталий Левченко албатта мехоҳад дар оғози ин бозӣ натиҷаи даркориро барои тими худ таъмин кунанд ва аз ҷониби футболбозони тими Хуҷанд омодабошии хело ҳам хубро мо ба ҷараёни бозии мазкур мушоҳида кардем. Қоидаи бозӣ инҷо вайрон карда шуда аз ҷониби футболбози дастаи Хуҷанд Ҷаҳонгир Эргашев дар мубориза бо футболбози рақиб қоидаи бозиро вайрон кард. Комрон Турсунов аз по афтонида шуд. Тими Истиқлол бошад имрӯз ҳам бо дар назар дошти он ки дар бозиҳои охир бо шакли якхелаи радабандӣ бозӣ карда истодааст, 4-4-2-ро интихоб кардааст. Шериддин Бобоев ва Комрон Турсунов дар нақши ҳамлагарони марказии даста ҳастанд. Аҳтам Назаров аз нақши муҳофизатгари канорӣ ба канори хатти ним муҳофиза гузариш кардааст ва боқӣ монда футболбозон дар мавқеъҳои одатии худ бозӣ карда истоданд. Ҳамчунин метавон Зоир Ҷурабоевро ҳам қайд кард, ки футболбози мазкур имрӯз дар самти чап дар хатти дифоъ бозӣ карда истодааст ба ҷои Аҳтам Назаров. Ҳамон мавқее, ки чанд маврид дар мавсими ҷорӣ, чанд дафъа аниқтараш, мо ӯро дар ин мавқеъ мушоҳида карда будем. Тӯб дар ихтиёри футболбозони дастаи Истиқлол аст. Онҳо давоми чанд дақиқаи охир ҳаракат карда истоданд, ки назорати тӯбро дар ихтиёрашон нигоҳ доранд. Ҷалил Кимсанов, Алексей Ларин ба канор партофт карда шуд. Зоир Ҷурабоев тӯбро қабул мекунад. Эҳсони Панҷшанбе партофти ӯ ба самти чап. Инҷо Комрон Турсунов мубориза бурда истодааст, вале Комрон имкони расидан ба тӯбро надошт ва ҳамин тавр тӯб боло аз майдон берун карда шуда аз ҷониби футболбози дастаи Хуҷанд. Дарҳол аут ба бозӣ дароварда мешавад. Идомаи ҳуҷуми футболбозони дастаи Истиқлолро мебинем. Комрон Турсунов зарбаи ниммуҳофизатгари дастаи Истиқлол дар ин лаҳза, аммо ин зарба хело ҳам ноаниқ буд. Эҳсони Панҷшанбе ба назарам ин зарбаро иҷро кард. Хуб, дар мавриди мавқеи дастаҳо дар ҷадвали мусобиқот болотар ишора кардем, ки тими Истиқлол айни замон пас аз 6 даври рақобатҳо соҳиби 16 имтиёз аст. Ягона бошгоҳе аст, ки дар рақобатҳои Лигаи олии футболи кишвар то кунун дучори бохт нашудааст. 5 ғалаба ва 1 мусовӣ доранд дар ҳисоби худ шогирдони Ҳаким Фузайлов ва онҳо бо ба даст овардани 16 имтиёз садрнишини ҷадвали мусобиқот мебошанд. Ва рақиби наздиктарини онҳо дастаи Хуҷанд аст, ки дар ҳисоби худ 11 имтиёз дорад, 3 ғалаба, 2 мусовӣ ва 1 бохт. бохт дар ҳисоби шогирдони Виталий Левченко сабт шудааст. Албатта, ин мураббӣ дар оғози мавсим ҳамроҳ бо дастаи Хуҷанд набуд, вале бо омадани ӯ мебинем, шогирдонаш дар мусобиқоти дохилӣ то кунун дучори бохт нашуданд, ҳарчанд ду бозӣ мусовӣ хотима ёфт, аз ҷумла бозӣ бар муқобили тими Панҷшер дар даври гузашта дар сафар. Ва ҳамин тавр Хуҷанд 11 имтиёз дорад. Ҳамчунин дар ҷадвали мусобиқот инҷо қоидаи бозӣ вайрон карда шуд. Ҷалил Кимсанов бар муқобили Эргашев қоидаи бозиро вайрон кард. Хуб, боз ду бошгоҳи дигар, дастаҳои Регар Тадази шаҳри Турсунзода ва ҳамчунин Кӯктоши Рӯдакӣ ҳам соҳиби 11 имтиёзӣ мебошанд ва мутаносибан зинаҳои сеюму чоруми ҷадвали мусобиқотро ишғол карда истоданд. Имрӯз рақобатҳои даври ҳафтуми Лигаи олии футболи кишвар баргузор мешавад ва бо он марҳилаи аввали чемпионати кишварамон ҷамъбаст мешавад. Ҳоло ба ҳамлагари дастаи Хуҷанд ёрии таҷлили тиббӣ мерасонанд бевосита дар дохили майдон. Ҷаҳонгир Эргашев, фикр мекунам, бозиро идома дода метавонад. Яке аз беҳтарин бозикунони тими Хуҷанд аст дар мавсимҳои охир ва имрӯз бо дастбанди сарвонӣ, бо дастбанди капитанӣ ҳамдастаҳояшро ба майдон баровардааст ва фикр мекунам, масъулияташ назар ба бозиҳои дигар боз ҳам зиёдтар хоҳад буд. Ҷалил Кимсанов. Хуб, мавқеи дастаҳои дигар дар ҷадвали мусобиқот ба таври зайл аст, бинандагони арҷманд. Тими Хатлон соҳиби 8 имтиёз мебошад, Панҷшер соҳиби 7 имтиёз, клуби марказии варзиши Артиш Помир ва Истарафшан 5 имтиёзӣ тавонистанд соҳиб шаванд ва айни замон дар зинаҳои охирини ҷадвали мусобиқот маҳз ин ду бошгоҳ, клуби марказии варзиши Артиш Помир аз Душанбе ва Истарафшани Истарафшан, қарор доранд. Бахтиёр Қаландаров партофтию ба канор, вале тӯб то ба Аҳтам Назаров наомад. Қоидаи бозӣ вайрон карда мешавад. Комрон Турсунов ин дафъа берун аз қоида рафтор кард ва қоидаи бозиро аз ҳамлагари тими Истиқлол вайрон намуд. Албатта, дар ҳайати ҳар ду даста футболбозоне ҳастанд, ки аслан бо ҳам хело зиёд бозӣ карданд, чӣ дар ҳайати бошгоҳҳои гуногун, чӣ дар ҳайати, хуб, Истиқлол. Як қисме аз онҳо қаблан таҷрибаи хело ҳам хуби бозӣ доштанд бо якдигар, яъне аз ҳунару маҳорати, истеъдоди инфиродии ҳамдигар хело ҳам хуб ошно ҳастанд. Партофти Фатулло ба канор, вале дар ин вазъият аввалин шуда ба тӯб Эргашев расид. Комрон Турсунов тӯбро аз даст медиҳад. Комрон, Торнике Ҷамшилашвили ва мебинем, дар ин вазъият иштибоҳи сарбони тими Хуҷанд. Ин ҳолат бартараф карда шуд. Фирдавс Чақалов партофт ба канор. Идомаи ҳуҷуми футболбозони дастаи Хуҷандро дар ин лаҳза метавонем мушоҳида кунем. Мубориза ва қоидаи бозӣ вайрон карда шуд. Кӯмакдовар ишора мекунад, ки инҷо қоидаи бозӣ вайрон карда шудааст аз ҷониби футболбозии дастаи мизбон. Фирдавс Чакалов дар ин вазъият қоидаи бозиро вайрон кард. Ӯ имрӯз дар нақши муҳофизатгари канорӣ аст, вале аз таҷрибаҳои доштаи ӯ дар ҳайати, хуб, мунтахаби ҷавонони кишварамон ва ҳамчунин клуби марказии варзиши Артиш Помир ва Хуҷанд давоми 2 соли охир хело ҳам хуб медонем, ки дар хатти ним муҳофизаи канор ҳам чӣ гуна бозиҳои ҷолиб нишон медиҳад Фирдавс. Ва дар мавриди футболбозоне болотар гуфтем, ки бо ҳамдигар хело ҳам хуб шинос ҳастанд дар ҳайати бошгоҳе, ки имрӯз бар муқобили он рақибан қаблан бозӣ анҷом дода буданд. Инҷо қоидаи бозӣ вайрон карда шуд. Довари марказ Ҷон Зайниддинов танҳо ба нуқтаи иҷроиши зарбаи ҷаримавӣ ишора карда истодааст, ҳарчанд ҳангоми ҳаракат аз ҷониби футболбози дастаи Хуҷанд чунин ба назар мерасид, ки ӯ хело ҳам дағалона қоидаи бозиро вайрон кард. Зарбаи ҷаримавӣ хоҳем дид, ки аз ин вазъияти маъмулӣ футболбозони Истиқлол чӣ гуна истифода мебаранд. Фатҳулло дар назди тӯб аст. Партофти ӯ ба дохили ҷаримагоҳ. Дарвозабон аввалин шуда ба тӯб расид ва Давид Купатадзе тӯбро аз дохили ҷаримагоҳ берун кард. Партофти навбатӣ аз ҷониби Комрон Турсунов ва ин зарба ҷониби дарвоза буд, вале он қадар зарбаи хавфнок нест. Акнун имконият барои ба аксул ҳуҷум фирор кардани футболбози дастаи Хуҷанд ба вуҷуд омада буд, вале дидем ин ҳолатро Амирбек Ҷурабоев бартараф кард. Ин муҳофизатгари дифоии дастаи Истиқлол, ки ҳангоми ба хатти ҳуҷум гузаштани ҳамдастаҳояш дар вазъияти маъмулӣ албатта ҳамчун яке аз муҳофизатгарони марказӣ ба қафо меояд. Ҳоло Амирбек бо тӯб қарор дорад. Партофти ӯ ба канор. Ҷалил Кимсанов, Комрон Турсунов ва Комрон боз ҳам тӯбро аз даст дод. Ин бори аввал нест. Қоидаи бозӣ вайрон карда мешавад дар ин вазъият. Мебинем, ки футболбози дастаи Хуҷанд худро идора карда наметавонанд ва ҳамзамон баъдан футболбози дастаи Истиқлол ҳам ба баҳсу мунозира инҷо даст зад. Ҷалил Кимсанов албатта бояд ором шавад ва худро идора кунад дар ин вазъият. Ҳолати воқеан ҳам баҳснок ва мебинем, маълум аст, футболбозон эҳсосоти худро идора карда наметавонанд дар чунин вазъият ва наздик буд албатта ба як моҷарои бузург ҳам оварда расонад ҳамин ҳолати баҳснок. Аммо сари вақт бо мудохилаи довари марказ Саёдҷон Зайниддинов ҳар ду ҷониб ҳам ба созиш омаданд ва ҳоло иҷозат ҳаст барои идома додани бозӣ. Ҳуҷуми футболбозони дастаи Хуҷанд, зарба ҷониби дарвоза аст дар ин лаҳза аз ҷониби Дилшод Бозоров, вале ин зарба он қадар хавфнок набуд. Рустам Ятимов бе ягон мушкилӣ тавонист ин ҳолатро бартараф кунад. Оҳиста оҳиста мебинем, албатта дастаҳо чун даҳаи аввали бозӣ пушти сар мешавад ва бозӣ хеле ҳам хуб ворид шуда истоданд ва яке паси дигаре акнун ҳуҷумҳои хавфнокро аз ҳар ду ҷониб дида истодаем. Муҳимтар аз ҳама шиддатнокӣ рақобат рӯ ба афзоиш аст ва фикр мекунам, ин мухлисонро албатта бетараф гузошта наметавонад. Мавсими гузашта вақте ки дастаи Хуҷанд дар ҳамин майдон дар марҳилаи дуюми чемпионат Хуҷанд Истиқлолро қабул карда буд, тавонист бо ҳисоби 4-3 ғалаба кунад ва ҳамон пирӯзӣ бисёр муҳим буд барои дастаи хуб Хуҷанд, чаро ки онҳо садрнишинии худро дар ҷадвали мусобиқот нигоҳ доштанд ва танҳо дар марҳилаи сеюми чемпионат вақте ки Истиқлол дар майдони худ тими Хуҷандро бо ҳисоби минималии 1-0 бо голи задаи Шериддин Бобоев таслим кард, Истиқлол дигар бора садрнишини чемпионат шуд ва унвони қаҳрамониро баъдан ба даст овард. Яъне бозиҳои байни худии ин ду даста ба тақдири қаҳрамонӣ дар мавсими ҷории чемпионати Лигаи олии футболи кишвар ҳам таъсири бевосита мерасонад. Аз ҳамин ҷиҳат фикр мекунам, бозии имрӯза барои ҳар ду даста аз муҳимияти хосае бархурдор аст ва ҳеҷ кадоме аз ҷонибҳо ба осонӣ таслим нахоҳанд шуд. Маҳз бо дар назардошти ҳамин нукта метавон гуфт, ки мо имрӯз аз ҳар ду ҷониб интизори онем, ки як бозӣ бисёр пурмазмуну диданӣ ва пуршиддатро пешниҳоди мо шумо мекунанд. Партофт ба наздикии ҷаримагоҳ дар ин вазъият, аммо футболбозони Истиқлол тавонистанд ин ҳолатро бартараф кунанд. Алексей Ларин, партофти ӯ ба марказ, Шериддин Бобоев талош мекунад, вале аввалин шуда ба тӯб Давронҷон Эргашев расид. Ҷаҳонгир Эргашев, партофти хеле ҳам хуби ӯ, вазъияти хавфнок аст инҷо, вале Турсунали Рустамов аввалин шуда ба тӯб расида натавонист. Дар воқеъ Турсунали Рустамов аз ҷониби сармураббии мунтахаби Қирғизистон ҷаноби Кристинин ба ҳайати мунтахаби Қирғизистон ҷиҳати иштирок дар ҷамоатҳои таълимию тамринӣ моҳи июн даъват шудааст. Ин футболбоз, ёдовар мешавем, қаблан ҳам таҷрибаи бозӣ дар ҳайати мунтахаби Қирғизистонро дошт ва як муддат дар ҳайати тими Хуҷанд яке аз беҳтарин футболбозони легионер дониста мешуд дар рақобатҳои Лигаи олии футболи кишвар, вале боз ҳам ба чемпионати Қирғизистон рафт ва фаъолияти футболбозиашро он ҷо идома дод. Ин мавсим дигар бора ба ҳайати тими Хуҷанд даъват шуд ва бозиҳояш албатта агарчанде дар ибтидо он қадар қаноатбахш набуд, вале дар чанд дидори охир ҷаҳду такопӯи ин футболбоз барало дида мешавад. Партофти Кимсанов дар ин вазъият, вале Футболбозони Хуҷанд тавонистанд ин ҳолатро бартараф кунанд. Ҳоло Комрони Мирзонаҷот партофт кард ба самти чап, вале аз ҳамдастояш касе набуд. Амирбек Ҷурабоев канори рост барои қабули тӯб омода буд. Ҷалил Кимсанов. Аслан Ҷалил Кимсанов таҷрибаи бозӣ ҳам дар хатти дифои марказиро дорад ва ҳам дар канори рост. Имрӯз маҳз дар канори рост ӯ бозӣ карда истодааст ба ҷои футболбозе ки ҷароҳат дорад, Искандар Ҷалилов. Аҳтам Назаров бошад баръакс аз канори чап, ки ҳам дар хатти хуб дифоъ ва ҳам ним муҳофиза бозӣ мекард, имрӯз ба канори хуб рости хатти ним муҳофиза гузаронида шудааст. Яъне вобаста ба он ки дар ҳайати шогирдони Ҳаким Фузайлов чандин бозигарон ҷароҳат доранд, имрӯз мебинем чунин тағйиротҳо дар ҳайат дида мешавад. Ва аз байни футболбозони осебдоштаи тими Истиқлол дар дидори мазкур хуб ниммуҳофизатгар Михаил Осакич, ҳамлагарон Муҳаммадҷон Раҳимов ва Руслан Карян дар ин бозӣ иштирок карда наметавонанд. Ва як нуктаи дигарро метавонем инҷо ишора кунем, ки бинандагони арҷманд, ба феҳристи иштирокчиёни дидори имрӯза аз ҳайати дастаи Истиқлол Нуриддин Давронов ворид карда шудааст, сарвони мунтахаби миллии кишварамон. Ва футболбози мазкур пас аз он ки моҳи сентябри соли гузашта дар шаҳри Москва ҷарроҳӣ шуд, то ин муддат боре ҳам ба майдон набаромадааст. Давоми 10 рӯзи охир дар тамринҳои дастаи Истиқлол иштирок мекард. Футболбози дастаи Истиқлол ҳоло каме осеб бардошта буд Фатулло, аммо ҳамдастояш бозиро идома доданд ва Нуриддин бори аввал мебинем ба феҳристи иштирокчиёни ҳайати дастаи Истиқлол ба бозӣ ворид карда мешавад. Мумкин эҳтимолияти он аст, ки дар қисми дуюм мо ин футболбозро дар майдон бубинем. Амирбек Ҷурабоев партофтиу ба канор ва дар ин вазъият ҳоло пас аз қоидавайрон, ҳарчанд футболбози дастаи Истиқлол ишора кард, ки қоидавайронкунӣ буд Комрон Турсунов дар ҳамон ҳолат, аммо довари марказ Ҷон Зайниддинов ба ин фикри ӯ розӣ нашуд ва ҳамин тавр аз авт тӯб ба бозӣ дароварда шуд. Ҳоло хеле ҳам хуб футболбозони Хуҷанд тӯбро ба идораи худ мегиранд. Турсунали Рустамов каме дуртар аз худ тӯбро раҳо кард. Бахтиёр Чориев хеле ҳам хуб финти зиданро хеле наздик буд, ки иҷро кунад бо тамоми нозукиҳояш, вале каме бо нуқсонҳои техникӣ иҷро кард. Ба ҳар ҳол ин чиз ҳам қобили таваҷҷӯҳ аст. Алексей Ларин, Эҳсони Панҷшанбе тӯбро қабул карда наметавонад. Аксулуҷуми футболбозони дастаи Хуҷанд вазъияти хавфнокро метавонистем дар ин ҳолат бибинем. Дилшод Бозоров тӯбро аз даст дод. Албатта барои Аҳтам Назаров дар канори рост бозӣ кардан мушкил аст, чаро ки аслан пои асосие ки бо он бозӣ мекунад пои чапи ӯ аст ва фикр мекунам дар ин мавқеъ барояш каме мушкил мешавад. Аз ҳамин сабаб бубинед, ҳангоми ба ҳуҷум гузаштан ӯ ба Ҷалил Кимсанов иҷозат медиҳад, ки аз ӯ пештар равад ва худи Аҳтам бошад каме қафотар бозиро пеш бурда истодааст. Эҳсони Панҷшанбе, Амирбек Ҷурабоев, Комрон Турсунов. Комрон дар чанд бозии охир бо сабаби барқарор кардани саломатии худ на ҳама вақт дар ҳайати асосӣ буд, аммо имрӯз мебинем дар ҳайати аввалия Комрон Турсунов бозиро шурӯъ кард. Эҳсон партофт ба канор, Ҷалил Кимсанов имкони ирсоли тӯб ҳаст ба дохили ҷаримагоҳ, партофт карда шуд, вале ин вазъиятро дидем Ойбек Абдуғаффоров бартараф намуд. Тӯб дар майдон боқӣ мемонад. Шериддин Бобоев зарбаи ӯ ва ин ҳолат бартараф карда шуд. Боз ҳам як ҳуҷуми хавфноки футболбозони дастаи Истиқлол. Афтиши Шериддин Бобоев. Довари марказ Саидҷон Зайниддинов ишора мекунад, ки аз ҷои худ бояд боло шавад Шериддин ва бозиро идома диҳад. Ҳангоми гузаришҳо ба ҳуҷум мебинем, албатта Истиқлол дучори мушкилоти зиёд шуда истодааст. Вариантнокӣ камтар мерасад ва футболбозони Хуҷанд хатти дифоъро мустаҳкам нигоҳ дошта истоданд. Аҳтам Назаров аз назди ӯ тӯбро тавонистанд набоянд. Дар ин вазъият гузариши Ҷаҳонгир Эргашев, вале Эргашев тӯбро аз даст дод. Эҳсон, Аҳтам Назаров. Дар ҳайати Хуҷанд назар ба бозии даври гузашта бар муқобили Панҷшер ҳам танҳо як тағйиротро мебинем, ки ҳамон бозӣ ёдовар мешавем, мусовии 0-0 хотима ёфта буд. Танҳо муҳофизатгар Фирдавс Чақалов аз дақиқаи аввал бозиро шурӯъ кард ба ҷои сарвони даста Манучер Ахмедов. Ҳуҷуми футболбозони Истиқлол, партофт ба дохили ҷаримагоҳ, ин ҳолат бартараф карда мешавад. Ойбек Абдуғаффоров. Аҳтам Назаров ба марказ рафт ва акнун партофти ӯ ба канори чап. Тӯб аз майдон берун шуд. Ҳарчанд Шериддин талош мекард дар ҳамон вазъият, вале қоидаи бозиро ҳам вайрон кард Шериддин Бобоев. Хуб, дар ҳайати Истиқлол бошад, назар ба бозие ки онҳо бар муқобили тими клуби марказии варзишии Артиш Помир доштанд бо ҳисоби 4-1 ҳафтаи гузашта ғалаба карданд, мо имрӯз боз ҳам хуб 5 тағйиротро мебинем. Дарвозабон хуб Рустам Ятимов, муҳофизатгар Ҷалил Кимсанов, ҳамчунин Аҳтам Назаров, ниммуҳофизатгар Амирбек Ҷурабоев ва ҳамлагар Комрон Турсунов имрӯз дар ҳайати аввалия бозиро шурӯъ карданд. То ҳамин давр, бинандагони арҷманд, дастаи Истиқлол тиме аст, ки бештар аз ҳама дар бозиҳои сафарӣ имтиёз ба даст овардааст. Байни иштирокчиёни Лигаи олии футболи кишвар муборизаи хело ҳам ҷиддӣ дар маркази майдон дида шуд, аммо футболбозони Истиқлол тӯбро соҳиб шуданд. Комрон Турсунов аз канори рост тӯбро мегузорад ба Аҳтам Назаров. Аҳтам, партофти ӯ ба дохили ҷаримагоҳ. На, инҷо имконияти ба тӯб расидани Эҳсони Панҷшанбе набуд. Хело ҳам хуб инҷо Асилҷон Бегим Қулов ин ҳолатро бартараф кард бо ҳамроҳии дарвозабон Давид Купатадзе. Ва Хуҷанд бошад баръакс бошгоҳе аст, ки ҳамроҳ бо Куктош бештар аз дастаҳои дигар дар майдони худ имтиёз ба даст оварданд. Ҳам Куктош ва ҳам Хуҷанд 10 имтиёзӣ то кунун дар ҷараёни бозиҳои хонагии худ соҳиб шуданд ва фикр мекунам аз ин нуқтаи назар ҳам дидори дастаҳои мазкур хело ҷолиб бояд сурат гирад. Вале ба ҳар ҳол то ҳамин лаҳза, то дақиқаи 25-уми рақобат мо шоҳиди вазъияти воқеан ҳам хавфнок аз ҳар ду ҷониб нашудем. Фатҳулло тӯбро ба Бахтиёр Қаландаров бармегардонад. Эҳсон дар маркази майдон. Ӯ бозисози асосӣ дар ҳайати Истиқлол аст. Дар дидори имрӯза қисми зиёде аз ҳамлаҳоро маҳз ӯ оғоз мебахшад бо партофтҳои худ ба самти чапу рост тавассути марказ. Аммо имрӯз фикр мекунам ҳам Истиқлол ва ҳам Хуҷанд хело эҳтиёткорона бозиро пеш бурда истоданд. Давоми 25 дақиқа мо ягон вазъияти хавфнокро надидем. Бар замми ин аз чӣ бошад, дастае ки дар майдони худ бозӣ карда истодааст таҳти рақами 2 ҳаракат дорад. Яъне ман дар назар дорам Хуҷандро. Хуҷанд бояд ташаббусу тараддуди майдондориро ба дасти худ гирад. Фатҳулло хеле ҳам хуб тӯбро нигоҳ дошт, маҷбур шуд, ки ба қафо партофт кунад. Амирбек Ҷурабоев ба канор, Ҷалил Кимсанов, Шериддин Бобоев. Қоидаи бозӣ вайрон шуд инҷо. Як ҳолати дигари баҳснок инҷо ба чашм расид ва мебинем Давронҷон Эргашев албатта дар ин ҳолат аз ҳайати захиравии футболбозони тими Истиқлол хоҳиш кард, ки ором бошанд онҳо ва ба ҷараёни бозӣ халал нарасонанд. Ба ҳар ҳол чунин ҳолатҳои баҳснок мешавад, вале вақте ки қоидаи бозӣ аз ҷониби Давронҷон Эргашев вайрон карда шуд, ӯ ба назди Шериддин Бобоев омад, аз ӯ узр пурсид ва ба ӯ кӯмак кард то аз ҷояш боло шавад. Ахтаназаров партофти ӯ ва тӯб аз майдон берун мешавад дар ин ҷо, вале баъд аз он футболбози дастаи Истиқлол бо дасташ ҳам ҳаракат кард. Бахтиёр Қаландаров. Бахтиёр Чориев дар маркази майдон хеле ҳам хуб тӯбро тавонист нигоҳ дорад. Ҳуҷуми ҳамдастаашро оғоз мебахшад Бахтиёр, вале ин партофти ӯ ноаниқ буд. Шериддин Бобоев. Ин ҳуҷуми футболбозони Истиқлол ҳам натиҷа надод. Хуҷанд бештаран ба аксулҳуҷумҳо бартарӣ дода истодааст ва ҳангоми ба хатти дифоъ нишастан ҳатто мебинем 5 нафара муҳофиза карда истоданд онҳо дарвозаи худро. Фирдавс Чақалов ҳам бо ҳамроҳии Торнике Ҷамшедашвили аз ду канор ба се муҳофизатгари марказии тим кӯмаки худро расонида истодаанд. Ҳарчанд тибқи суратмаҷлиси ин бозӣ ҳайати тими Хуҷанд бо шакли радабандии 4-3-3 бозиро шурӯъ кард. Танҳо 4 муҳофизатгар ишора мешавад, вале имрӯз мебинем Фирдавс ҳам бештаран ба хатти дифоъ кӯмак карда истодааст. Ҳуҷуми хеле ҳам хубро метавонистем мушоҳида кунем. Ҷаҳонгир Эргашев, вале тӯбро аз даст дод дар ин вазъияту. Каме саросемагӣ дар ҳаракатҳои футболбозони Хуҷанд дида мешавад, махсусан дар охирин хуб лаҳзаҳое ки онҳо дар назди ҷаримагоҳ бо тӯб соҳибанду бояд ҳуҷум тақвият бахшида шавад, аммо онҳо баръакси ин гӯё худро гум мекунанд ва тӯбро аз даст дода истодаанд. Алексей Ларин партофти ӯ ба Эҳсон. Эҳсон бо ҳамроҳии Шериддин ҳаракат карданд ки тӯбро соҳиб шаванд, вале муваффақ нашуданд. Инҷо қоидаи бозӣ дағалона вайрон карда шуда аз ҷониби Эҳсони Панҷшанбе ва корти зард нишон дода мешавад ба ним муҳофизатгари дастаи Истиқлол. Албатта ин қоида вайронкунӣ хело дағалона буд. Корти зард ҳамчунин ба Давронҷон Эргашев ҳам нишон дода шуд дар ин вазъият. Албатта барои он ки ӯ нисбат ба қарори довари марказ норозигӣ кард. Шериддин Бобоев партофти ӯ ба канор. Фатҳулло бо тӯб қарор дорад. Давоми чанд дақиқаи охир мо тақрибан футболро надида будем. Партофт ба дохили ҷаримагоҳ, вазъияти хавфнок аст ва гол. Бинандагони арҷманд, футболбозони дастаи Истиқлол тавонистанд ба дарвозаи рақиб гол зананд дар ин лаҳза. Партофте ки аз канор иҷро карда шуд боис бар он мешавад ки тӯб ба футболбози дастаи Хуҷанд расида вориди майдон шавад. Хуб, биёед такрори ин ҳолатро бори дигар бубинем, бинандагони арҷманд, ки чӣ гуна футболбозони дастаи Истиқлол тавонистанд ба дарвозаи рақиб гол зананд. Дар дақиқаи 31-уми бозӣ футболбозони шаҳри Душанбе ба рахна кардани дарвозаи рақиб даст меёбанд. Партофте ки аз канор иҷро карда шуд аз ҷониби Фатҳулло Фатҳуллоев, ба назарам ба футболбози дастаи Хуҷанд расида, баъдан ба тури дарвоза ворид шуд. Яъне мо дар ин вазъият метавонем гӯем, ки голи худӣ задан ба дарвозаи худ футболбозони Хуҷанд. Бале, чӣ тавре ки болотар ишора кардем, ҳоло ба мо тасдиқ мекунанд, муҳофизатгар Асилҷон Бегимқулов тӯбро ба тури дарвозаи худ ворид кард. Акнун Истиқлол дар ҷараёни бозии марказӣ ба пеш баромад. Партофте ки Фатҳулло Фатҳуллоев аз канор иҷро кард дар дақиқаи 31 ба муҳофизатгар Асилҷон Бегимқулов расида, ба тури дарвоза ворид шуд. Инҷо кӯшиши футболбозони дастаи мизбонро мебинем, вале имкони расидан ба тӯб ба Дилшод Бозоров гузошта нашуд. Дар дақиқаи 31-уми бозӣ ҳисоб кушода шуд. Муаллифи гол бозигари рақами 44 дастаи Хуҷанд Асилҷон Бегимқулов. Тӯбро ба дарвозаи дастаи Хуҷанд равон кард. Фатҳулло Фатҳуллоев, Амирбек Ҷурабоев, партофт ба канори чап. Дар ин вазъият боз ҳам футболбозони тими Истиқлол имкони аз аут ба бозӣ даровардани тӯбро соҳиб мешаванд. Аҳтам Назаров тӯбро баргардонд ба ҳамдастааш ва Зоир Ҷурабоев аутро аз сари нав бояд акнун иҷро кунад. Чӣ тавре ки ба шумо маълум аст, бинандагони арҷманд, дар мавсими ҷорӣ аллакай дастаҳои Истиқлол ва Хуҷанд бо ҳам дар доираи хуб мусобиқоти гуногун рӯбарӯ шуданд. Ҳам бозиҳои рафиқона буд байни онҳо, ҳам дар ҷоми конференсияи футболи Осиё бори аввал, чун дар як гурӯҳ ду даста аз кишварамон иштирок кард. Бозӣ дар майдони дастаи Истиқлол бо ғалабаи комили шогирдони Ҳаким Фузайлов бо ҳисоби калони 3-0 ҷамъбаст шуда буд. Ҳамчунин дар доираи мусобиқоти суперҷоми кишварамон ҳам бо чунин ҳисоб албатта дастаи Истиқлол тавонист Хуҷандро мағлуб кунад. Ҷаҳонгир Эргашев хеле ҳам хуб аз канор муборизаи ӯ бо Алексей Ларин, вале Ларин дар ин вазъият хеле ҳам хуб бозӣ кард ва тавонист ин ҳолатро бартараф кунад. Фатҳулло тӯбро аз даст медиҳад. Комрони Мирзонаҷод, партофти ӯ ба Бахтиёр Чориев, партофти Чориев ба дохили ҷаримагоҳ. Идомаи ҳуҷумро мебинем. Дилшод Бозоров, идомаи ҳуҷум, вазъияти хавфнок аст дар ин ҳолат, аммо қоидаи бозӣ вайрон карда шуд. Ахтам Назаров, партофти ӯ ба Комрон Турсунов. Комрон ҳоло бо тӯб қарор дорад. Мусам Ахтам ва ӯ хост ки тӯбро ба ҳамдасташ гузорад, аммо муваффақ нашуд. Дилшод Бозоров, ӯ ба танҳоӣ дар баробари 5 футболбози рақиб қарор дошт, маҷбур шуд аз ҳамин сабаб ҳам ба қафо партофт кунад. Хело ҳам хуб Торника Ҷемшелашвили, партофти ӯ ва инҷо ба мавқеи ӯ партофт кард, ки касе аз ҳамдастааш набуд. Қоидаи бозӣ инҷо вайрон карда мешавад. Зоир Ҷурабоев дар мубориза бо футболбози дастаи Хуҷанд қоидаи бозиро вайрон кард. Зарбаи ҷаримавӣ бисёр имконияти қулай аст барои футболбозони дастаи Хуҷанд. Бахтиёр Чориев дар назди тӯб мебошад. Ӯ партофтҳои олӣ дорад, албатта. Ирсоли ӯ ба наздикии ҷаримагоҳ, вазъияти хавфнок аст инҷо, аммо Дилшод Бозоров ибтидо тӯбро қабул кард ва баъдан хост зарба занад, вале муваффақ нашуд. Акнун футболбозони Истиқлол ба аксулҳуҷум фирор мекунанд. Партофт ба Шериддин Бобоев, офсайд нест. Имкони идома додани ҳуҷум буд барои Шериддин. Агар бо як кӯшиш зарбаро иҷро мекард Шериддин, шояд вазъияти бисёр хавфнокро медидем, аммо Шериддин ибтидо тӯбро қабул кард ва баъдан хост зарба занад, муваффақ нашуд. Ин зарба аз ҷониби Амирбек Ҷурабоев бошад, бенатиҷа аст. Барои он ки ҷаззобияти қаҳрамонӣ дар Лигаи олии футболи кишвар, албатта гуфтем, нигоҳ дошта шавад, имрӯз зарур аст, ки Хуҷанд дар баробари Истиқлол соҳиби 3 имтиёз шавад. Вале дар амал мо аз ҷониби шогирдони Виталий Левченко бозиеро дида истодаем, ки ҳоло он қадар қаноатбахш нест, албатта, барои футболбозони ин тим. Шериддин Бобоев, зарбаи ӯ ва дарвозабон бартараф мекунад ин ҳолатро. Давид Купатадзе, албатта, чунин норозигӣ баён кардани ӯ аз муҳофизатгарони дасташ ҷо дорад, чаро ки онҳо имконият дода истоданд ба ҳамлагарони Истиқлол. Дилшод Бозоров, ҳоло гузариши ӯ, қоидаи бозӣ вайрон шуд. Бале, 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 қоидаи бозӣ вайрон карда шуд дар ин вазъият. Бе ягон, фикр мекунам, баҳсу мунозира чунин қоида вайронкуниро ба инобат гирифтан мумкин буд, вале як футболбози дастаи Истиқлол ҳамзамон ҷароҳат бардоштааст дар дохили ҷаримагоҳи рақиб ва ин ҳамлагар Шериддин Бобоев аст, ки ҳангоми иҷроиши зарба, вақте ки дар замин афтида зарбаро иҷро кард, шояд дар ҳамон лаҳза каме осеб бардошта бошад Шериддин. Чӣ тавре ки болотар ҳам ишора кардем, бинандагони арҷманд, ҳар дуи ин бошгоҳи муваффақи футболии кишварамон дар мавсими ҷорӣ иштирокчиёни мусобиқоти ҷоми конфедератсияи футболи Осиё ҳастанд. Дар як гурӯҳ бо ҳам бозӣ карда истоданд ва миёнаи ҳафтаи ҷорӣ онҳо дар сафар бар муқобили дастаҳои Алтинасир ва ҳамчунин Дордой бозӣ доштанд. Тими Хуҷанд бо ҳисоби минималии 1-0 аз Олтинасир дучори бохт шуд. Дар Туркманистон голи ягона аз ҷониби Мурат Яхшиев зада шуд дар дақиқаи 32. Аммо Истиқлол дар ҷараёни бозие, ки пешсаф буд бар муқобили Дордой, бо голи задаи Алишер Ҷалилов натавонист пешсафии худро нигоҳ дорад ва ба тури дарвозаи худ 2 гол сар дода, ҳамин тавр бо ҳисоби 2-1 аз Дордой дучори бохт шуд. Ва дар ҷадвали мусобиқоти гурӯҳи Д ҷоми конфедератсияи футболи Осиё Истиқлол ба ҳар ҳол пешсафии худро нигоҳ дошт. Дар ҳисоби онҳо 7 имтиёз аст. Олтинасир ба ҷои дуюм баромад, Хуҷанд бошад аз зинаи дуюм як мавқеъ поин шуд ва ҳоло дар ҳисоби онҳо танҳо 4 имтиёз аст. Дордой ҳам соҳиби 4 имтиёз мебошад, вале бо дар назар дошти бозиҳои байни худӣ назар ба Хуҷанд қафо мемонад. Ҷемшелашвили, партофти ӯ ва Бахтиёр Қаландаров. На, маъзарат мепурсам, ин Ҷалил Кимсанов буд, ки ин ҳолатро бартараф кард. Аз аут партоби тӯб, вазъият хавфнок аст ва чӣ гуна имконият буд дар ин лаҳза барои футболбозони дастаи Хуҷанд. Ин беҳтарин имконияти онҳо дар давоми 40 дақиқаи бозии мазкур буд. Ҳамлагар Дилшод Бозоров зарбаро иҷро кард, вале ин зарбаи ӯ каме баландтар рафт. Дар ҷараёни бозӣ бар муқобили тими Олтинасир чунин як имконияти бисёр қулайро ҳам дар ихтиёр дошт ин ҳамлагари дастаи Хуҷанд Дилшод Бозоров, вале аз чунин фурсати бисёр қулайи худ, ки Як ба як бо дарвозабон буд, истифода карда натавонист ва ҳамин нукта ҳам дар ҷараёни нишасти матбуотӣ баъд аз бозӣ аз ҷониби Виталий Левченко махсус қайд карда шуд. Вақте ки маҳорати инфиродии шогирдони мо имконият намедиҳад, ки аз масофаи хело ҳам наздик ба тури дарвоза гол занем, пас дар мавриди дигар чизҳо сухан гуфтан ҳеҷ ҳоҷате надорад. Кимсанов ва аз бозиҳое ки ин ду даста дар мавсими ҷорӣ бо ҳам доштанд, ман фикр мекунам, як саҳифаи тозае дар таърихи рақобатҳои байни худии ин ду бошгоҳ сабт шуд. Ҳар дуи ин дастаҳо дар давоми солҳои охир рақибони ҷиддӣ бо ҳам дониста мешаванд ва чӣ дар доираи мусобиқоти дохилӣ ва акнун дар сатҳи байналмилалӣ ҳам мебинем, ду бошгоҳ рақибони арзанда ҳастанд бо ҳам. Ҳарчанд ҳоло таносуби қувваҳо дар тарозу агар баркашем, бештаран ба нафъи футболбозони тими Истиқлол аст. Комрони Мирзонаҷот, партофти ӯ ба канор, идомаи ҳуҷуми футболбозони Хуҷанд, ирсол мешавад ба дохили ҷаримагоҳ. Инҷо касе ба тӯб расида натавонист. Ду ҳамлагари даста қарор доштанд, аниқтараш ҳамлагар Ҷаҳонгир Эргашев ва ҳамчунин муҳофизатгар Торнике Ҷемшелашвили, аммо ҳеҷ кадоме аз онҳо ба тӯб расида натавонистанд дар ин вазъият. Шеридин, вале тӯбро аз даст медиҳад ӯ. Хело ҳам хуб, чӣ гуна гузариш аз ҷониби футболбозони дастаи Хуҷанд. Вазъияти хавфнок аст дар ин ҳолат, вале муҳофизатгар Зоир Ҷурабоев ин ҳолатро бартараф карда тавонист. Маҳз Поғеҷи ӯ дар ҳамин вазъият нақши бисёр муҳим гузошт дар рафти бартараф кардани ин вазъият ва Дилшод Бозоров имконияти хуби ба вуҷуд овардаи ҳамдастояшро истифода накард. Бахтиёр Чориев, Ҷаҳонгир Эргашев, партофти ӯ ба канори муқобил. Идомаи ҳуҷум, Турсунали Рустамов, Фирдавс Чакалов бо тӯб қарор дорад дар дохили ҷаримагоҳ. Зарба аз ҷониби ӯ ва тӯб аз майдон берун мешавад. Дақиқаи охирини вақти асосии ҷараён дорад, бинандагони арҷманд, ва пас аз чанд лаҳзаи дигар вақти иловашуда ба қисми аввал ҳам барои мо шумо нишон дода мешавад. 2 дақиқа, 2 дақиқа вақти иловагӣ зам карда шуд ба ҷараёни вақти асосии бозӣ дар қисми аввал. Умедвор мешавем, ки дар дақиқаи 31 пас аз партофти канории Фатҳулло Фатҳуллоев ба дохили ҷаримагоҳ, муҳофизатгари тими Хуҷанд Асилҷон Бегимқулов бо сараш тӯбро ба тури дарвозаи хеш ворид кард. Ҳамин тавр мо шоҳиди голи худӣ шудем дар ҳамон лаҳза ва то кунун ҳисоб дигар тағйир наёфтааст. Аҳтам Назаров, партофти ӯ ба марказ, Бахтиёр Қаландаров, Фатҳулло ва фикр мекунам, дар ҷараёни танаффус ҳатман истоди мураббиёни тими Хуҷанд маҷбуранд корҳои зиёдеро анҷом диҳанд ва фикр мекунам, пеш аз ҳама бояд рӯҳияи футболбозонро баланд кард ва онҳо дар қисми дуюм бозии ҳуҷумкорона нишон диҳанд. Аз ҳад зиёд ба хати дифоъ нишастани Хуҷанд ба нафъи онҳо нахоҳад буд, чаро ки даста дар ҷадвали мусобиқот аз Истиқлол қафо мемонад. Фарқият 5 имтиёзро ташкил карда истодааст, вале дар ҷараёни бозӣ байни худӣ ҳоло онҳо бо ҳисоби 1-0 пас аз 45 дақиқаи қисми аввал қафо мемонанд. Аҳтам, партофти ӯ, Шериддин Бобоев ва қоидаи бозӣ вайрон карда шуд. Инҷо Ойбек Абдуғаффоров қоидаи бозиро вайрон кард. Хуб, зарбаи ҷаримавӣ таъин карда шуд. Аз ин масофа имкони иҷроиши зарбаи мустақим ҳаст. Албатта чанд тан аз футболбозони тими Истиқлол чунин истеъдодро ҳам доранд. Фатҳулло дар назди тӯб аст, сарвони даста, ва ба эҳтимоли зиёд шояд маҳз ӯ зарбаро иҷро кунад. Чор футболбози дастаи Хуҷанд дар девори дифоӣ қарор доштанд, вале тавассути бозигузори футболбозони Истиқлол ин зарбаро иҷро карданд. Зарбаи иҷро кардаи Ҷалил Кимсанов бошад хеле ҳам баланд аз сири дарвоза аз майдон берун шуд. Хуб, қисми аввали бозии марказии марҳилаи аввали чемпионат ва ҳамзамон даври ҳафтум бо ҳисоби 0-1 ба фоидаи футболбозони дастаи Хуҷанд, маъзарат, ба фоидаи футболбозони дастаи Истиқлол албатта ҷамъбаст шуд. Ва ҳоло мо каме танаффус мекунем ва баъд аз он бармегардем ба ҷараёни қисми дуюми бозӣ. Бинандагони арҷманд, дӯстдорон ва алоқамандони футбол, дигарбора бармегардем бар рӯи тасвирҳои телевизиони шумо. Варзишгоҳи ба номи 20-солагии истиқлолияти кишварамон аст, воқеъ дар шаҳри Хуҷанд, ва имрӯз дар идомаи рақобатҳои даври ҳафтуми бозиҳои Лигаи олии футболи кишвар тими Хуҷанд дар майдони худ пешсафи ҷадвали мусобиқот Истиқлолро қабул карда истодааст. Баъд аз анҷоми 45 дақиқаи қисми аввал ҳисоб 0-1 ба фоидаи футболбозони тими Истиқлол мебошад. Инҷо қоидаи бозӣ вайрон карда шуд. Бархурди Алексей Ларин ва ҳамчунин Дилшод Бозоров, ва боз ҳам мебинем баҳсу мунозира байни футболбозони ҳар ду даста ба чашм мерасад. Бо шурӯъ шудани қисми дуюм ҳамон ҳолате ки дар қисми аввал дида будем, боз ҳам танишҳои лафзӣ ва ҳамчунин бархурди футболбозон аз бисёр ҷиҳат боис бар он мешавад, ки рафти бозӣ дарҳол манъ карда шавад. Хуб, дар қисми аввал гуфтем мо танҳо шоҳиди як гол шудем. Муаллифи он муҳофизатгари легионери тими Истиқлол Асиҷон Бегимқулов буд, ки тӯбро ба тури дарвозаи худ ворид кард ва дар дақиқаи 31 мо шоҳиди чунин ҳолат шудем. Баъдан албатта имкониятҳо барои футболбозони дастаи Истиқлол боз ба вуҷуд омад. Зарбаи иҷро кардаи Шериддин Бобоевро хотирамон ҳаст, ки дарвозабон Давид Купатадзе чӣ гуна бо мушкилӣ бартараф кард. Фикр мекунам аз рӯйдодҳои муҳимтарини қисми аввали бозии дастаҳо ма аз ҳамин ҳолатро метавонем ишора кунем ва ҳамчунин як зарбаи босар иҷро кардаи Дилшод Бозоров аз ҳайати тими хуб Хуҷанд ҳам буд ва дар ҳамон вазъият албатта имконияти бисёр қулайи худро ҳамлагари марказии дастаи мизбон истифода карда натавонист. Биёед ҳайатҳоро ба хотир орем. Дар ҷараёни қисми дуюм ҳоло мебинем сармураббиён ҳеҷ гуна тағйирот ба ҳайати худ ворид накарданд ва бо ҳамон ҳайатҳои аввалие ки бозиро шурӯъ карданд дастаҳо дидорро идома дода истоданд. Давид Купатадзе дарвозабони тими Хуҷанд аст. Футболбозони хати дифоъ Давронҷон Эргашев, Ойбек Абдуғаффоров ва Асилҷон Бегимқулов муҳофизатгарони марказӣ мебошанд. Аз ду канор ба онҳо Фирдавс Чақалов ва ҳамчунин Торнике Ҷемшилашвили кӯмак карда истоданд. Дар хати ним муҳофизаи марказ Комрони Мирзонаҷот, Бахтиёр Чориев бозӣ карда истоданд. Дилшод Бозоров, Турсунали Рустамов ва Ҷаҳонгир Эргашев ҳамчун ҳамлагарони даста нишон дода шуданд. Сармураббӣ Виталий Левченко. Ҳайати дастаи Истиқлолро дар пас аз чанд лаҳза ба шумо муаррифӣ хоҳем кард. Ҳоло иҷроиши зарбаи ҷаримавиро аз ҷониби мизбонон хоҳем дид. Бахтиёр Чориев дар назди тӯб қарор дорад. Партофти Бахтиёр ва ин вазъиятро мебинем акнун бартараф кардан. Фатулло на он қадар хуб ба тӯб расид. Идомаи ҳуҷуми футболбозони Хуҷанд. Дарвозабон Рустам Ятимов аввалин шуда ба тӯб мерасад. Хуб, дарвозабони Истиқлол Рустам Ятимов аст. Футболбозони хати дифоъ Ҷалил Кимсанов, Алексей Ларин, Бахтиёр Қаландаров ва Зоир Ҷурабоев мебошанд. Дар хати ним муҳофиза Аҳтам Назаров, Амирбек Ҷурабоев, Эҳсони Панҷшанбе ва Фатҳулло Фатҳуллоев бозӣ карда истоданд. Ҳамлагарони даста Шериддин Бобоев ва ҳамчунин Комрон Турсунов ҳастанд. Сармураббии даста Ҳаким Фузайлов. Қоидаи бозӣ боз ҳам вайрон карда шуд. Зарбаи ҷаримавӣ ба фоидаи футболбозони дастаи Истиқлол аст. Дар анҷоми қисми аввал ҳам иҷроиши як зарбаи ҷаримавиро дидем аз ҷониби меҳмонон, ки онҳо тавассути бозигузорӣ аз он истифода карданд ва зарбаи иҷро кардаи Ҷалил Кимсанов хеле ҳам баланд рафта буд. Ҳоло дар назди тӯб танҳо Фатҳулло қарор дорад. Партофти Фатҳулло ба дохили ҷаримагоҳ, имконияти хеле ҳам хуб ва дар ин вазъият бубинед, албатта Бахтиёр Чориев дар мавқеъгирии худ каме саҳлангорӣ кард ва тӯб маҳз ба ӯ расида ҷониби дарвозааш ҳаракат мекард, ки муҳофизатгари Истиқлол Ҷалил Кимсанов кӯшиш намуд то ба тӯб бирасад ва баъдан дидем ин вазъияти баҳснок бо ишораи довари марказ, ки он ҷо қоидавайронкунӣ буд, ба инобат гирифта шуд. Довари марказ Саидҷон Зайниддинов аст. Дар ҷараёни дидори имрӯза бинандагони арҷманд ва албатта баъзе аз ҳолатҳои баҳснок дар қисми аввал буданд. Инҷо партофт хеле ҳам хуб ва мебинем аввалин шуда ҳарчанд ба тӯб ҳамлагари дастаи Хуҷанд расид Дилшод Бозоров, вале баъдан Рустам Ятимов тавонист ин ҳолати хавфнокро бартараф кунад. Дар маркази майдон тӯбравоии футболбозони дастаи Хуҷанд ва қоидаи бозӣ вайрон карда мешавад аз ҷониби Амирбек Ҷурабоев. Амирбек инҷо ҳам тӯбро аз даст дод. Дар қисми аввал ҳамчунин бозиҳои ӯро дида будем, ки дар чанд маврид дуруст тӯбро идора карда натавонист ва ин боис бар он шуд, ки бозигарони Хуҷанд ба ҳуҷумҳо гузаранд. Ҳоло зарбаи ҷаримавӣ ба фоидаи футболбозони дастаи мизбон. Бахтиёр Чориев, партофти ӯ, зарба ҳам иҷро карда шуд инҷо ҷониби дарвоза ва аввалин шуда ба тӯб дарвозабон Рустам Ятимов мерасад. Офсайд ҳам ҳаст, албатта кӯмакдовар дар ин вазъият ҳолати ғайрибозиро ҳам ба инобат гирифт. Хеле ҳам хуб ҳоло футболбозони дастаи Хуҷанд ба ҳуҷум гузашта истоданд. Партофта аз ҷониби Комрони Мирзонаҷот, вале бенатиҷа ва баъдан худи шумо ҳам дида истодед, ки Бахтиёр Чориев дар қабули тӯб чӣ гуна иштибоҳ кард. Таш мавқеи нодуруст интихоб намуда буд ӯ. Агар ба таърихи рақобатҳои байни худи ин ду даста дар доираи мусобиқоти Лигаи олии футболи кишвар таваҷҷӯҳ кунем, имрӯз барои ин ду бошгоҳ 27-умин дидор дар доираи рақобатҳои Лигаи олӣ дониста мешавад. Тибқи маълумоти сомонаи расмии бошгоҳи футболии Истиқлол, 21 маротиба дар рақобатҳои байни худи дастаи Истиқлол зафар ёфтааст. Ду ғалаба дар ҳисоби футболбозони Хуҷанд мебошад ва се бозии дигар мусовӣ ба анҷом расидааст. Ин танҳо натиҷаи бозӣ. Инҷо вазъияти хавфнок аст. Зарба ва тӯб ба тири дарвоза. дарвоза расида аз майдон берун мешавад. Чӣ гуна имконият буд дар ин ҳолат? Ҳоло барои футболбозони дастаи Хуҷанд вазъияти бисёр ҳам қулайро дарёфт карданд, аммо зарба иҷро кардаи ҳамлагари даста Дилшод Бозоров дар ин вазъият мебинем, албатта ба тири дарвоза расида баъдан аз майдон берун шуд. Имконияти бисёр қулай дар оғози қисми дуюм барои футболбозони тими мизбон. Ҳар қадар зудтар албатта агар Хуҷанд тавонад голи ҷавобиро занад, ҳамон қадар барои ҷаззобияти ин бозӣ фикр мекунам як шукӯҳи дигаре зам карда мешавад. Қоидаи бозӣ вайрон карда шуд. Фирдавс Чақалов қоидаи бозиро вайрон кард. Дар мубориза бо Фатҳулло Фатҳуллоев, ӯ дар якҷоягӣ бо Турсунали Рустамов албатта талош карданд бар муқобили сарбони дастаи рақиб. Зоир Ҷурабоев партофти ӯ, футболбозони Хуҷанд тавонистанд ин ҳолатро бартараф кунанд. Ва мебинем дар ин вазъият бисёр ҳолати баҳснок ба чашм мерасад. Бинандагони арҷманд, Фатҳулло Фатҳуллоев дар мубориза бо Фирдавс Чақалов албатта каме берун аз қоида ҳаракат кард, вале довари марказ Саидҷон Зайниддинов барои он ки ба муҳити умумии бозӣ халал ворид накунад, нахост ки инҷо ҷазо диҳад футболбози дастаи Истиқлолро. Ҳарчанд ҳаракати Фатҳулло фикр мекунам каме берун аз этикаи варзишӣ ҳам буд. Фатҳулло гузариши ӯ ва дар мубориза бо ӯ мебинем дар ин вазъият Фирдавс Чақалов тавонист ин ҳолатро бартараф кунад, аммо довари марказ қоида вайронкуниро ба инобат мегирад ва ин ҳолат албатта боиси норозигии мухлисони дастаи хуб Хуҷанд шуда истодааст. Ва ин вазъияти баҳснокро бубинед чӣ гуна як шуру гӯем ғавғои зиёдеро дар варзишгоҳ барпо кард. Ба ҳар ҳол довари марказ ҳоло зарбаи ҷаримавиро инҷо ба инобат гирифт. Фатҳулло дар назди тӯб аст, партофти ӯ, вазъияти хавфнок аст инҷо дар дохили ҷаримагоҳ. Шериддин Бобоев, Эҳсони Панҷшанбе ва гузашта наметавонад аз Фирдавс Чақалов дар ин ҳолат. Эҳсон, зарбаи ӯ ва ин зарба хело ҳам ноаниқ аст, хело ҳам ноаниқ аст. Хуб, дар мавриди омори бозиҳои охири ин дастаҳо дар доираи чемпионати кишварамон болотар истода гузаштам ва Хуҷанд дер боз наметавонист бар муқобили тими Истиқлол зафар ёбад. Дар мавсими гузашта дар ҳамин майдон футболбозони Хуҷанд ба силсилабозиҳои нокоми худ билохира хотима бахшиданд ва тавонистанд бо ҳисоби 4-3 дар як бозии бисёр ҳам мушкил ва драматикӣ бар муқобили тими Истиқлол ғалаба кунанд. Ва голҳои хеле ҳам зебое зада шуда буд дар ҷараёни ҳамон бозӣ, махсусан аз ҷониби нимофисадгари тими Хуҷанд Ҳасан Рустамов, ки ӯ пуштнокии тӯбро ба тури дарвозаи Никола Стошич зад. Аз аут тӯб ба бозӣ дароварда мешавад аз ҷониби Асилҷон Бегимқулов. Фирдавс Чақалов тӯбро аз даст дод ӯ. Шериддин Бобоев ҳоло ба ҳуҷум гузариш мекунад. Шериддин дар ин вазъият партофти ӯ ба Комрон Турсунов. Комрон дар дохили ҷаримагоҳ ва зарбаи Комрон, аммо дарвозабон Давид Купатадзе тавонист ин ҳолатро бартараф кунад. Қисми дуюми бозӣ каму беш ҷаззобияти хосаеро ба худ касб кард ва дида истодаем, ки яке паси дигаре вазъиятҳои хавфнок ба вуҷуд меоянд. Бо ҳуҷумҳои мутақобилаи ҳар ду даста давоми чанд дақиқаи охир пушти сар шуданд ва умедвор мешавем, ки чунин суръат ва шиддатнокии бозӣ албатта дар дақиқаҳои боқимонда ҳам аз ҳар ду ҷониб нигоҳ дошта мешавад. Ба ҳар ҳол фикр мекунам барои мухлисони бетарафе ки дар назди экранҳои телевизиони худ нишаста ҷараёни бозии марказии даврро мушоҳида карда истоданд, хело диданӣ ҳам ҳаст чунин бозӣ. Гузариши Фирдавс Чақалов аз канор ва Зоҳир Ҷурабоев дар мубориза бо ӯ тавонист муваффақтар бошаду тӯбро аз майдон берун кунад. Фирдавс аз аут партофти ӯ ба дохили ҷаримагоҳ. Дар ҷараёни қисми аввал хотиратон бошад, беҳтарин вазъияти хавфноки футболбозони Хуҷанд маҳз пас аз он ки аз аут тӯбро ба бозӣ дароварданд ба қайд гирифта шуд. Комрони Мирзонаҷод инҷо иштибоҳ мекунад ҳангоми партофи тӯб ба ҳамдасташ. Фатулло Фатуллоев гузариш кард дар ин вазъият, партофт ба канори чап. Идомаи ҳуҷуми футболбозони тими Хуҷандро инҷо дида наметавонем, чаро ки тӯб аз майдон берун шуд. Тағйирот аст дар ҳайати дастаи мизбон, вале ин тағйирот баъд аз чанд лаҳзаи дигар амалӣ мешавад. Аллакай футболбозони Хуҷанд тӯбро аз аут ба бозӣ дароварданд ва аз ҳайат инҷо гузариш футболбозони дастаи Хуҷанд, қоидаи бозӣ вайрон карда шуд. Дилшод Бозоров қоидаи бозиро вайрон кардааст ва рафти бозӣ манъ карда шуд. Аз майдон бошад Турсунали Рустамов гирифта мешавад. Бинандагони арҷманд, ба ҷои ӯ аз ҳайати захиравӣ ҳамлагар Дилшод Босиев мебарад. Дилшоде ки дар ҳайати тими хуб Истиқлол тамоми ҷоизаҳоро ба даст оварда буд. Ӯро метавонем аз ҷумлаи футболбозони дастони тими хуб Истиқлол ёдовар шавем, вале дар анҷоми фаъолияти футболбозиаш ҳоло Дилшод акнун дар ҳайати дастаи Хуҷанд фаъолияти худро тасмим гирифт ки идома диҳад ва албатта фикр мекунам инҷо имконияти хубе ҳам барои футболбозони дастаи Хуҷанд даст медиҳад барои идома додани ин ҳуҷум. Фирдавс Чақалов, Дилшод партоф кард ба марказ. Комрони Мирзонаҷод, Бахтиёр Чориев бо тӯб қарор дорад. Зарба иҷро кардаи ӯ бартараф карда мешавад ин ҳолат ва дастаи Хуҷанд давоми чанд дақиқаи охир рақибро маҷбур кард ки дар наздикии ҷаримагоҳи худ танҳо қарор гирад. Гузариши Фатулло хело ҳам дар сатҳи олӣ. Фатулло ин гузаришро анҷом медиҳад. Идомаи ҳуҷум, зарба аз ҷониби Эҳсон, вале ин зарба бенатиҷа аст. Чӣ гуна имкониятҳои қулай буд барои футболбозони дастаи хуб Хуҷанд дар чанд лаҳзаи пеш ва тими Истиқлол ҳам дар як аксул ҳуҷуми худ дорои вазъияти бисёр ҳам хавфнок шуд, аммо Эҳсони Панҷшанбе дар вазъияте ки зарбаро иҷро мекард хело ҳам гӯем зарбааш ноаниқ буд. Фирдавс Чақалов аз канор, партофти ӯ ба марказ. Дилшод, вале тӯбро натавонист ба ҳамдастааш баргардонад. Дилшод Восиев, Ойбек Абдуғафуров дар маркази майдон акнун Комрони Мирзонаҷод қарор дорад. Тӯбро нигоҳ дошта тавонист собиқ футболбози дастаи клуби марказии варзиши Артиш Помир. Дилшод ду голи бисёр муҳим зад ӯ ба дарвозаи тими Дордой дар ҷараёни бозии хонагии ҷоми конференсияи футболи Осиё. Идомаи ҳуҷуми футболбозони дастаи Хуҷандро инҷо метавонистем бубинем. Афтиши футболбозро ҳам дар дохили ҷаримагоҳ дидем. Ҷаҳонгир Эргашев, партофти ӯ, ҳуҷум инҷо бояд қатъ карда шавад, чаро ки футболбози дастаи хуб Хуҷанд осеб бардоштааст ва дар дохили ҷаримагоҳ хобида буд. Ба назарам ин ниммуҳофизатгар Комрони Мирзонаҷод буд ки афтид, маҳз ӯ аст. Бале, аз ҷояш боло мешавад ва фикр мекунам бозиро идома медиҳад. Дар ин муддат мо метавонем тағйироти нахустинро дар ҳайати дастаи хуб Истиқлол ҳам мушоҳида кунем. Сарвони мунтахаби кишварамон Нуриддин Давронов бори аввал пас аз хуб тақрибан 9 моҳи гӯем дур будан аз футбол омода аст ки ба майдон барояд ва ӯ моҳи сентябри соли гузашта дар шаҳри Москва гуфтем ки ҷарроҳӣ шуда буд. Нуриддин дар чанд рӯзи охир дар тамринҳо доимо иштирок карда истодааст. Ҳоло мутаваҷҷеҳ мешавем ба вазъияти хавфнок бо иштироки футболбозони дастаи Хуҷанд. Зарбаи ҷаримавӣ таъин карда шуд. Дар назди тӯб Бахтиёр Чориев аст, партофт ба канор. Фирдавс Чақалов, ирсоли ӯ ва хело ҳам ноаниқ аст ин ирсол, бенатиҷа партофти мазкур. Хуб, акнун тағйирот дар ҳайати дастаи Истиқлол. Фикр мекунам, ин тағйироти бисёр муҳимам хоҳад буд. Амирбек Ҷурабоев аз майдон гирифта мешавад, ним муҳофизатгари дифоӣ, ва ба ҷои ӯ вобаста ба мавқеъ футболбозе мебарояд, ки дар ҳамин мавқеи худ бояд бозӣ кунад. Нуриддин Давронов аз, албатта, бозиҳои охири ӯ хотиратон бошад, мавсими гузашта дар ҳайати яке аз бошгоҳҳои кишвари Индонезия фаъолият мекард Нуриддин ва пас аз бардоштани осеб натавонист фаъолияташро идома диҳад ва ҳамакнун дар ҳайати тими, хуб, Истиқлол дар бозиҳо иштирок карда истодааст. Ӯро ба феҳристи иштирокчиёни бозиҳо, албатта, ҳангоме ки дастаи Истиқлол феҳристи футболбозони худро мунташир кард, ворид карда буданд ва мебинем, саломатии худро барқарор кардааст ва ин бисёр муҳимам ҳаст ҳам барои мунтахаби кишвар ва ҳам барои, хуб, ҳайати дастаи Истиқлол. Футболбозе, ки дар маркази майдон метавонад тӯбро идора кунад, тӯбро партоф кунад ба канорҳои гуногун, ҳамчунин зарбаҳои ҷаримавиро ҳам дар сатҳи хело ҳам хуб иҷро мекунад. Фирдавс Шақалов, гузариши хело ҳам олӣ аз ҷониби ин футболбоз. Ҳоло ҳуҷуми футболбозони дастаи Хуҷанд идома меёбад. Партоф ба самти ҳамлагари даста буд, ба самти Дилшод Бозоров, вале муҳофизатгар Бахтиёр Қаландаров тавонист ин ҳолатро бартараф кунад. Ҷалил Кимсанов, Алексей Ларин. Туба аз майдон ҳоло берун мешавад. Хуб, агар ба феҳристи футболбозони захиравии ҳайати ҳар ду даста ҳоло таваҷҷӯҳ кунем, ҳастанд футболбозоне, ки, албатта, бо баромадани худ ба майдон метавонанд рафти бозиро боз ҳам пурқувваттар кунанд. Дар ҳайати дастаи Хуҷанд футболбозони зерин қарор доранд: дарвозабон Далерҷон Баротов ва қоидаи бозӣ боз ҳам вайрон карда мешавад. Муҳофизатгар Соҳибҷон Ҳакимов, ниммуҳофизатгарон Ҳоҷибой Зиёев, Парвизҷон Алиев ва ҳамчунин ҳамлагар Дилшод Восиев аст, ки аллакай ба майдон баромад, ва ниммуҳофизатгар Дилшодҷон Каримов. Ӯ ҳам барои тақвият бахшидани ҳуҷумҳо хело кӯмаки зиёде метавонад расонад. Қоидаи бозӣ боз ҳам вайрон карда шуд. Мизбонон даст ба қоида вайронкунӣ заданд. Ин дафъа Комрони Мирзонаҷод дар маркази майдон қоидаи бозиро вайрон кард бар муқобили Шериддин Бобоев ва сарвони асосии тими Хуҷанд Манучер Ахмедов ҳам дар ҳайати захиравӣ қарор дорад. Нуриддин дар назди тӯб аст ва зарбаи ҷаримавиро маҳз ӯ иҷро хоҳад кард. Аз ҳамдастааш хоҳиш карда истодааст, ки дар канорҳо мавқеияти худро ишғол кунанд. Мумкин аст зарбаи мустақим иҷро карда шавад. Бале, ҳамин таврам ҳаст. Зарба, ва чӣ гуна дар сатҳи олӣ иҷро кард ин зарбаро Нуриддин! Тӯб дарвозаи Давид Купатадзеро ба ларза овард, аммо ба тури он ворид нашуд. Хело ҳам олӣ буд иҷроиши ин зарбаи ҷаримавӣ аз ҷониби Нуриддин ва фикр мекунам, ин яке аз бартариҳои асосии Нуриддин аст, ки зарбаҳои ҷаримавиро аз масофаҳои дур дар чунин сатҳи олӣ иҷро мекунад. Хуб, дар ҳайати захиравии тими Истиқлол бошад, футболбозони зерин қарор доранд: дарвозабон Никола Стошич, муҳофизатгар Табрези Давлатмир, ҳамчунин Искандар Ҷалилов. Инҷо вазъияти хавфнок аст дар дохили ҷаримагоҳ, аммо кӯмакдовар ишора карда истодааст, ки аз назди дарвоза бояд тӯб ба бозӣ бароварда шавад, вале довари марказ Саидҷон Зайниддинов ишора мекунад, ки зарбаи кунҷӣ аст ва Саидҷон Зайниддинов ба назари ман қарори дуруст баровард, барои он ки воқеан ҳам охирин маротиба тӯб маҳз ба футболбози дастаи Истиқлол расида, аз майдон берун шуда буд. Ҳоло хоҳем дид, ки аз ин вазъияти маъмулӣ футболбозони тими Хуҷанд чӣ гуна истифода мебаранд. Бисёр муҳим хоҳад буд ҳамин вазъияти маъмулӣ, ки футболбозони тими мизбон аз он чӣ гуна истифода мебаранд. Мавқеъгирии футболбозони дастаи Хуҷанд дар дохили ҷаримагоҳ. Бахтиёр Чориев. Хуб, иҷозат дода шуд барои иҷроиши зарба. Бахтиёр партофти ӯ, вазъият хавфнок аст, зарба! Ва чӣ гуна имконият буд ҳоло барои футболбозони дастаи Хуҷанд, аммо аз ин имконияти худ истифода карда натавонистанд. Давронҷон Эргашев зарбаро иҷро кард, аммо зарбаи муҳофизатгари марказии дастаи Хуҷанд аз паҳлӯи дарвозаи Рустам Ятимов берун мешавад. Қисми дуюм, агарчанде танҳо 22 дақиқаи он пушти сар шуда бошад ҳам, бинандагони арҷманд, вале аз 45 дақиқаи қисми аввали бозӣ дида беҳтару ҷолибтар ва пуршиддаттар ҷараён дорад. Фатҳулло тӯбро нигоҳ медорад, дар рӯбарӯи ӯ албатта дарҳол муҳофизатгар Бегимқулов пайдо шуд ва маҳз ӯ нагузошт, ки Фатҳулло ҳаракаташро ҷониби ҷаримагоҳ идома диҳад. Нуриддин, зарбаи ӯ, вазъияти хавфнок аст, инҷо офсайд набуд. На, имкон дод албатта барои идома додани ҳуҷум довари марказ Саидҷон Зайниддинов ва воқеан ҳам офсайд ба чашм нарасид. Ҳоло ҳуҷуми футболбозони дастаи Хуҷандро мебинем. Партофт ба наздикии ҷаримагоҳ, вале аввалин шуда ба тӯб дарвозабон Рустам Ятимов мерасад. Комрон Турсунов. Партофти ӯ ба ҳамдастааш, дар ин вазъият Ахтам Назаров. Чанд вақти охир мо Ахтамро хело кам дидем. Хуб, ба ғайр аз Табрези Давлатмир, ҳамчунин дар ҳайат Шаҳром Сулаймонов, Алишер Ҷалилов, Шаҳром Самиев низ қарор доранд. Ва аз байни онҳо ман фикр мекунам Шаҳром Самиев имкони баромадан ба майдонро дорад. Ҳамлагари ҷавони дастаи Истиқлол. Қоидаи бозӣ вайрон карда шуд. Дарҳол тӯб ба бозӣ дароварда мешавад аз ҷониби Дилшод Восиев. Идомаи ҳуҷуми футболбозони дастаи Хуҷандро мебинем тавассути канори чап. Торнике, зарбаи ӯ, вале ин зарба хело ҳам баланд аст. Тағйирот дар ҳайати дастаи Истиқлол. Аз ҳайати захиравӣ таҳти рақами 23 ҳамлагар Шаҳром Самиев ба майдон мебарад. Бисёр истеъдоди хуб дорад ин футболбоз ва ба ҷои Шериддин Бобоев бозиро идома хоҳад дод. Шериддин дар нақши ҳамлагари марказӣ имрӯз ҳаракат кард то шонсҳои хуберо пайдо кунад, вале дар амал ман фикр мекунам он қадар фурсатҳои қулае барои Шериддин ба вуҷуд наомад ва чанд дафъа худи ӯ ҳам ҳангоми ташкил кардани ҳуҷумҳо дидем натавонист ба таври бояд шояд ҳуҷуми ҳамдастаашро тақвият бахшад. Тӯбравоӣ дар маркази майдон, Нуриддин, тӯб дар ихтиёри ӯ боқӣ монд. Ҷалил Кимсанов, Алексей Ларин ва инҷо қоидаи бозӣ нисбати Алексей Ларин вайрон карда шуд. Афтиши Фатҳулло дар ин лаҳза. Тӯб ба ихтиёри футболбозони дастаи Хуҷанд гузашт. Бахтиёр Чориев партофт ба канори муқобил. Торнике тӯбро инҷо қабул мекунад. Идомаи ҳуҷумро хоҳем дид, вале на, инҷо Алексей Ларин мавқеи дурустро интихоб карда буд ва муҳофизатгари марказии дастаи Истиқлол ин ҳолатро бартараф кард. Ҳоло тавассути канори рост футболбозони тими Истиқлол боз ҳам ба ҳуҷум мегузаранд. Ҷалил Кимсанов бо тӯб қарор дорад. Комрони Мирзонаҷот дар рӯбарӯи ӯ мубориза барои тӯб ва Комрон тавонист муваффақтар бошад. Баъдан қоидаи бозӣ вайрон карда шуда аз ҷониби футболбози дастаи Истиқлол. Собиқ ниммуҳофизатгари ҳайати дастаи Локомотиви Москва Ҷамшед Раҳмонов, ки зодаи кишварамон аст, ба ҳайати тими Истиқлол пайваст шудааст ва мумкин аст дар марҳилаи дуюми чемпионат мо ин футболбозро ҳам дар ҳайати тими Истиқлол бубинем. Тибқи маълумотҳои дарёфтаи мо, аллакай ӯ давоми чанд моҳи охир ҳамроҳ бо футболбозони тими Истиқлол дар тамринҳо иштирок карда истодааст ва ин футболбоз ҳам имрӯз ҳамроҳ бо ҳамдастаҳои дигараш дар варзишгоҳи шаҳри Хуҷанд қарор дошт. Умуман барои тамошои ин бозӣ ва таҳлилу баррасии он Усмон Тошев ҳам дар варзишгоҳ аст. Гурӯҳи хело ҳам бузурги коршиносону хуб мухлисонро ҳам метавонем мушоҳида кунем. Афтиши Нуриддин Давронов дар ин вазъият дарҳол партофт кард ба канор Нуриддин. Аҳтам Назаров хело ҳам хуб партофти ӯ ва дарвозабон Купатадзе тавонист албатта пешдастӣ кунад ва ин вазъиятро бартараф намояд. Ҳамчунин барои баҳо додани кори довари марказ Саидҷон Зайниддинов коршиноси хориҷӣ ҳам даъват шудааст. Албатта вақтҳои наздиктарин боз як гурӯҳи доварони кишварамон метавонанд ҳуқуқи доварӣ кардани бозиҳои байналмилалиро дарёфт кунанд. Эргашев ва бархурди ӯ бо Ҷалил Кимсанов, вале довари марказ ишора мекунад, ки қоидаи бозӣ вайрон нашудааст. Имкони идома додани бозӣ ҳаст барои футболбозони дастаи Истиқлол. Эҳсон Комрон Турсунов бо тӯб қарор дорад ва ҳоло тӯбро зада аз майдон берун мекунад Комрон. Ба ҳамлагари дастаи Хуҷанд ёрии таъҷилии тиббӣ зарур аст. Ҷаҳонгир Эргашев каме осеб бардошт ҳангоми бархурд бо Ҷалил Кимсанов. Пас аз як ҳафта ин дастаҳоро бинандагони арҷманд бозии ҷавобӣ интизор аст ва он дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе баргузор мешавад. Он дастаҳое ки дар ҷараёни рақобатҳои даври ҳафтум, ки анҷомбахши марҳилаи аввали чемпионат дониста мешаванд, дар майдони худ рақибонро қабул карданд, дар даври ҳаштум баръакс меҳмони ҳамон дастаҳо мешаванд. Барои мисол Регар Тадаз дар майдони худ клуби марказии варзишии Артиш Помирро қабул мекунад, Куктош Истарафшанро, Панҷшер Хатлонро ва ҳамчунин Истиқлол Хуҷандро. Дар як вақту соат бо бозӣ байни дастаҳои Хуҷанд ва Истиқлол ҳоло бозии дигар дар шаҳри Бохтар ҷараён дорад. Тими Хатлон Панҷшерро қабул карда истодааст. Дирӯз ду бозии дигари даври ҳафтум баргузор шуд. Истарафшан дар майдони худ бо Куктош 0-0 мусовӣ карданд. Регар Тадаз бошад дар сафар клуби марказии варзишии Артиш Помирро 3-2 шикаст дод. Эҳсон гузариши ӯ имкони идома додани ҳуҷум аст. Вазъияти хавфнок аст. Эҳсон худ гузариш мекунад. Зарба бояд зад. Зарба ҳам иҷро карда мешавад ва голи хело амолӣ аз ҷониби футболбози дастаи Истиқлол инҷо ба ҳадаф расонида шуд ва мебинем ҳисоб 0-2 мешавад. Бинандагони арҷманд, имкони партофт кардани тӯб ба ҳар ду канор барои Эҳсони Панҷшанбе буд, вале Эҳсон то ба охир ҳаракаташро ҷониби дарвоза идома дод ва баъдан тавонист дарвозаи Давид Купатадзеро рах накунад. Саҳлангории футболбозони тими Хуҷанд дар хати дифоъ баръало эҳсос карда шуд ва голи мазкур, ки дар дақиқаи 74 мо шоҳиди он шудем, бинандагони арҷманд, боис бар он мешавад, ки акнун фарқият зиёд шавад ва ин маънои онро дорад, ки барои Хуҷанд ҷиҳати баробар кардани ҳисоб дар давоми вақти боқимонда дар баробари Истиқлол хело ҳам мушкил аст. Вале ба ҳар ҳол Хуҷанд таслим намешавад, ҳатман ба пеш ҳаракат мекунад. Партофти онҳо ба дохили ҷаримагоҳ, вале дарвозабон Рустам Ятимов инҷо аввалин шуда ба тӯб расид. Фатулло дар марказ, футболбозони тими Истиқлол тӯбро соҳиб шуданд. Боз ҳам Фатулло ба пеш гузашта истодааст. Партофт ба канор. Идомаи ҳуҷумро мебинем. Шаҳром Самиев бо тӯб қарор дорад дар дохили ҷаримагоҳ. Зарба аз ҷониби Самиев. Садгузории футболбозони Хуҷанд боис шуд, ки ин вазъият бартараф карда шавад. Истиқлол боз ҳам ба ҳуҷум мегузарад. Ҳоло Эҳсон ва нисбати Эҳсони Панҷшанбе боз қоидаи бозӣ вайрон шудааст ва ҳамчунин корти зард ҳам нишон дода мешавад ба футболбози дастаи Хуҷанд. Зарбаи ҷаримавӣ ва боз ҳам шонси бисёр хубе доранд футболбозони дастаи Истиқлол то аз он истифода баранд. Фатҳулло Фатҳуллоев ва Нуриддин Давронов дар назди тӯб қарор доранд. Яке аз онҳо албатта зарбаро иҷро мекунад. Нуриддин, зарбаи ӯ ва тӯб аз паҳлӯи дарвоза берун мешавад. Чанд лаҳза пештар аз ин иҷроиши зарбаи ҷаримавиро аз ҷониби Нуриддин дида будем, ки чӣ гуна дар сатҳи олӣ буд, вале ин дафъа зарбаи иҷро кардаи ӯ фикр мекунам таби дили худи Нуриддин ҳам набуд. Давронҷон Эргашев, партофти ӯ ба канори рост. Зоир Ҷурабоев хело ҳам хуб тавонист ин ҳолатро бартараф кунад. Ҳарчанд бештар аз 10 дақиқа шуд, ки Дилшод Восиев дар майдон аст, вале мебинем он қадар фаъол нест Дилшод. Ва бештаран ҳангоми бозиҳое, ки аз ҳайати захиравӣ ба майдон меояд дар ҳайати Хуҷанд, Дилшод бозии худро нишон дода наметавонад. Вақте ки дар ҳайати аввалия бошад, баръакси онро мо мебинем. Торнике дар ин вазъият наздик буд, ки иштибоҳ кунад ва иштибоҳ ҳам кард. Идомаи ҳуҷуми футболбозони дастаи Истиқлолро мебинем. Комрон Турсунов тӯбро бармегардонад дигар бора. Вазъияти хавфнок аст. Зарба ва гол. Ҳисоб 0-3 мешавад. Бинандагони арҷманд, дар ин лаҳза муаллифи гол Аҳтам Назаров шуд, ба назарам муҳофизатгар, ва ҳисоб 0-3 бо ҳисоби калон тими Истиқлол дар ҷараёни бозии мазкур ба пеш баромад. Ду иштибоҳи пайдарҳами муҳофизатгар Торнике Ҷемшерашвили ибтидо ҳангоми қабули тӯб ва баъдан ҳангоме ки дар рӯбарӯи ӯ дар мубориза футболбози рақиб Аҳтам Назаров қарор дошт, тӯбро аз даст дод Торнике ва ҳамин тавр Истиқлол ба задани голи сеюм ҳам муваффақ мешавад. Мисле ки дар майдони худ дар ду бозии қаблии дастаҳо чунин ҳисоб ба қайд гирифта шуда буд, имрӯз ҳам мебинем Истиқлол бо ҳамин гуна ҳисоби калон 3-0 бар муқобили Хуҷанд пешсаф аст. Аслан аз ҷараёни ин бозӣ мо тамоман гӯем натиҷаи дигар ва ҳамчунин бозии ҷуръатноки тими Хуҷандро интизор будем, вале дар амал маҳорати болои футболбозони алоҳидаи дастаи хуб Истиқлол таъсири худро гузошт ва онҳо тавонистанд муваффақ бошанд. Торнике Ҷемшелашвили аз ҳайат гирифта мешавад ва ба ҷои ӯ аз ҳайати захиравӣ таҳти рақами 23 Дилшодҷон Каримов баромад. Ниммуҳофизатгар ҳоло дар ҳайати дастаи Истиқлол ҳам тағйирот аст. Таҳти рақами 70 аз ҳайати захиравӣ Шаҳром Сулаймонов мебарояд ва ӯ ба ҷои Аҳтам Назаров, футболбозе ки муаллифи гол шуд чанд лаҳза пештар аз ин, ба майдон омад. Новобаста аз он ки дар мавқеи худ қарор надошт имрӯз Аҳтам, вале дар дақиқаҳои охир маҳз бо дар дақиқаҳои охирине ки қабл аз баромадан аз майдон дар ихтиёр дошт, бо голи задаи худ тавонист албатта ба ҷараёни ин бозӣ ҳисоберо таъмин кунад, ки он акнун ҳисоби хело ҳам бузург аст. Дақиқаи 82-ми бозӣ пушти сар шуд. 10 дақиқаи дигар то анҷоми рақобат боқӣ мондааст. Хуҷанд дар қисми дуюм хело ҳам фаъолона шурӯъ кард. Имкониятҳои қулай доштанд шогирдони Виталий Левченко, вале бахти варзишӣ нахандид ба онҳо. Футболбозони соҳили Руди Сир аз имкониятҳои доштаашон истифода карда натавонистанд, фарқиятро аз байн набурданд. Истиқлол бошад бо истифода аз маҳорати волои футболбозони худ, махсусан Эҳсони Панҷшанбе, ҳангоме ки ӯ гузариш кард, тақрибан ба танҳоӣ муаллифи он гол буд. Ӯ чӣ гуна аз марказ гузариш кард ва баъдан тӯбро ба тӯри дарвозаи Давид Купатадзе зад. Ва ҳамин тавр дидем, ки ҳисоб 2-0 шуд. Сипас боз ҳам инҷо баҳсу мунозира байни футболбозони ҳар ду даста боз ба чашм мерасад. Давронҷон Эргашев наметавонад, ки худро идора кунад дар ин вазъият. Ҳамроҳ бо футболбози дастаи рақиб ва мебинем ин баҳсу мунозира хело ҳам пуршиддат мешавад. Ва наздиканд футболбозони ҳар ду даста, ҳатто аз қувваи ҷисмонӣ ҳам дар баробари ҳамдигар истифода баранд. Хуб, иҷозат дода шуда аз ҷониби Саидҷон Зайниддинов, то ин ки бозӣ идома ёбад. Асилҷон Бегимқулов партофти ӯ ба марказ. Идомаи ҳуҷуми футболбозони тими Хуҷандро метавонистем бубинем, агар ба тӯб Босиев расида метавонист, вале ин партофте ки аз ҷониби муҳофизатгари дастааш буд, аз ҷониби Давронҷон Эргашев, хуб, майдон хотима ёфт. Аз ҳамин сабаб дигар Босиев ҳам имкони расидан ба тӯбро надошт. Агар натиҷаи бозиҳои охири хуб ин дастаҳоро муқоиса кунем, пас бинандагони арҷманд, дар бозиҳои байни худӣ ин ду даста инак дар хуб се бозии охир пай дар ҳам мебинем бо натиҷаи якхелаи 3-0 футболбозони тими Истиқлол ғалаба карда истоданд. Ҳоло имконият аст барои ба ҳуҷум гузаштан. Дилшодҷон Каримов ва тӯбро каме дуртар аз худ раҳо карду. Хуб, дар охирин бозие ки тими Хуҷанд тавониста буд бар муқобили рақиб зафар ёбад, ин ҳамон бозие аст ки гуфтем санаи 14 апрели соли гузашта баргузор шуда буд. Дар ҳамин майдон 4-3 онҳо ғалаба карданд. Ва дар маҷмӯъ агар 5 бозии охири байни худии дастаҳоро муқоиса кунем, 4 ғалабаи футболбозони тими Истиқлол аст ва 1 ғалаба ба фоидаи футболбозони Хуҷанд. Умуман аз рӯи нишондодҳои бозиҳои байни худӣ фикр мекунам бар муқобили тими Истиқлол Хуҷанд хело нишондоди паст дорад ва болотар ҳам ишора кардем ки давоми тақрибан 10 соли охир танҳо 2 ғалаба дида мешавад дар ҳисоби футболбозони Хуҷанд дар бозиҳои чемпионат бар муқобили рақиби бисёр ҳам тавонои онҳо. Босиев партофти ӯ ба Комрон. Ин вазъиятро Зоир Ҷурабоев бартараф кард. Фатулло партофт ба канор. Эҳсон тавассути марказ акнун бозӣ идома меёбад ва Нуриддин хело ҳам хуб ба канор тӯбро равон кард, вале ҳамдастааш омода набуданд барои қабули ин тӯб. Хуҷанде ки то ҳамин бозӣ дар дидорҳои охираш дар майдони худ доимо бозии муваффақ нишон медод, аз ҷумла дар ҷоми конференсияи футболи Осиё ҳам онҳо тавонистанд муқовимати Олтинасирро нигоҳ доранд, имрӯз дар баробари Истиқлол муваффақ нашуданд. Ин бозиҳоро дар пеш бо ин дастаҳоро аниқтараш дар пеш боз ду бозии дигар интизор аст. Ҳафтаи оянда гуфтем бозии даври 8-уми чемпионат дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе баргузор мешавад ва баъдан санаи 19 июн дар даври 5-уми марҳилаи гурӯҳии ҷоми конференсияи футболи Осиё Хуҷанд Истиқлолро қабул мекунад дар ҳамин майдон. Ва дар марҳилаи 3-юми чемпионат ҳам боз бозии дастаҳо дар пеш аст. Мумкин аст дар мусобиқоти ҷом бо ҳам рӯбарӯ шаванд. Ва имсол воқеан ҳам ду дастае ки хеле зиёд дар мусобиқоти дохилӣ бо ҳам рӯбарӯ мешаванд, маҳз Истиқлол ва Хуҷанданд. То ҷое албатта ин нигаронкунандаам ҳаст, вале аз ҷониби дигар бо рохат пайдо кардани ду бошгоҳи кишварамон ба марҳилаи гурӯҳии ҷоми конференсияи футболи Осиё, фикр мекунам ин чиз дар маҷмӯъ таъсир мерасонад ба сатҳу сифати футболи дохилӣ ва ҳатман дастаҳо кӯшиш мекунанд сол ба сол бозии худро беҳтар кунанд. Хуб, Хуҷанд дар 5 бозии охири худ дар майдони хеш ягон нокомӣ надорад. Чӣ мусобиқоти дохилӣ ва чӣ мусобиқоти байналмилалиро ба инобат гирем. Ҳоло гузариши футболбози дастаи Хуҷанд аз канор, қоидаи бозӣ вайрон шуд. Бале, довари марказ Саидҷон Зайниддинов ишора мекунад, ки Ҷалил Кимсанов қоидаи бозиро нисбати ниммуҳофизатгари тими Хуҷанд вайрон кард. Дилшодҷон Каримовро аз по афтонид. Зарбаи ҷаримавӣ. Оё футболбозони Хуҷанд метавониста бошанд, ки як голи шармшиканро ба дарвозаи рақиб ворид кунанд? Дар майдони худ, дар назди теъдоди хело ҳам зиёди мухлисон, ки имрӯз барои дастгирии даста ба варзишгоҳ омода буданд, вале қисми зиёди онҳо лакаи варзишгоҳро ҳам тарк карда истоданд. Фикр мекунам, дар гирду атрофи варзишгоҳ онҳое ки қарор доранд, интизори як голе ҳастанд, ки қалби худро бо он таскин бахшанд. Имконият ҳаст ҳоло барои футболбозони дастаи мизбон. Партофт карда мешавад ба дохили ҷаримагоҳ. Хуб, довари марказ ишора карда истодааст, ки зарбаи кунҷӣ аст. Тӯб ба футболбози Истиқлол расида, аз майдон берун шуд. Тағйирот дар ҳайати дастаи Хуҷанд. Ин охирин футболбозе аст, ки иваз карда мешавад, вале баъдан ин тағйирот иҷро карда хоҳад шуд. Вазъияти хеле ҳам хавфнок ва ин зарбае, ки аз ҷониби Бахтиёр Чориев дидем, дарвозабон Рустам Ятимов бартараф кард. Фатҳулло партофт ба канор. Шаҳром хеле ҳам хуб тӯбро нигоҳ дошт, интизор аз ҳамдастаҳои худро ва Фатҳулло партофт мекунад, вале дар ин мавқеъ аллакай Комрони Мирзонаҷот қарор дошт ва ин ҳолатро бартараф намуд. Фирдавс дар маркази майдон ҳарчанд иштибоҳ кард, вале боз ҳам тӯбро ба назорати худ баргардонид, аммо баъдан партофти минбаъдаи ӯ ба самти Дилшод Каримов бенатиҷа буд. Хуб, тағйирот дар ҳайати дастаи Хуҷанд. Соҳибҷон Ҳакимов, муҳофизатгар, дастпарвари худи бошгоҳ, ба майдон мебарад ва ба ҷои Фирдавс Чақалов бозиро идома хоҳад дод. Ҳоло то анҷоми вақти асосӣ тақрибан 1.5 дақиқаи дигар вақт ҳаст ва шояд аз ҷониби довари марказ боз чанд дақиқаи дигар ҳам илова карда шавад, вале дигар ҳуҷҷат ба илова кардани вақти изофӣ нест. Дар ҷараёни бозии мазкур фикр мекунам, ҳама чиз аллакай дақиқан барои мо шумо рӯшан шуд. Ду дақиқа вақти иловагӣ зам карда шудааст, чӣ тавре ки ҳоло ба мо ишора карда истоданд. Соҳибҷон Ҳакимов, партофти ӯ ба Дилшод Восиев ва мебинем, Бахтиёр Чориев дар қабули тӯб муваффақ нашуд. Фатҳулло партофт ба канор. Оё голи чорумро ҳам футболбозони тими Истиқлол зада тавониста бошанд? Бо қувваи хело ҳам зиёд ба ҳуҷум мераванд. Комрон Турсунов, зарбаи ӯ, дарвозабон тӯбро аз дасташ раҳо кард. Зарба аз ҷониби Шаҳром Самиев ва ин зарба каме баландтар буд. Хуб, 3 дақиқа вақти иловагӣ зам карда шуд ба вақти асосии бозӣ. Чанд лаҳза пештар аз ин ба мо маълумоти хато доданд бинандагони арҷманд. Аз ҳамин сабаб узр мепурсем аз шумо. Ҳоло футболбози дастаи Истиқлол камеусе бардошт. Албатта, имрӯз тими Истиқлол пас аз як қатор мушкилоти доштааш дар ҳайати худ, пас аз бохт дар баробари тими Дордой, ки бори аввал аз бошгоҳи қирғизистонӣ Истиқлол дучори бохт шуд, дар 7 бозии қаблӣ доимо натиҷаҳои мусбӣ доштанд футболбозони шаҳри Душанбе, аммо дар бозӣ бар муқобили шогирдони Александр Кристини онҳо муваффақ нашуданд ва бо ҳисоби 2-1 аз тими рақиб дучори бохт шуданд. Имрӯз бошад, тавонистанд барои нокомии охир албатта аз мухлисони худ узр пурсанд, вале Хуҷанд боз ҳам силсила бозиҳои нокоми худро дар баробари рақибаш идома дода истодааст. Ва дастаи Истиқлол, чӣ тавре ки болотар ҳам ишора кардем, дар 3 бозии охир пайдарҳам бар муқобили рақиб бо чунин ҳисоби бузург муваффақ мешавад. Ва агар ҷараёни бозии имрӯзаро бубинем, Хуҷанд дар қисми дуюм фаъолтар шуд. Албатта, қисми аввал хело бо нокомӣ аз ҷониби шогирдони Виталий Левченко пушти сар шуд. Онҳо бештаран тактикаи дифоиро интихоб карда буданд, ба аксулҳуҷумҳо таваҷҷӯҳ карданд, вале дидем, ин роҳи интихоб кардаи сармураббӣ Виталий Левченко натиҷа надод. Ҳоло футболбози дастаи Истиқлол, пас аз он ки ба ӯ ёрии таъҷилии тиббӣ дар майдон расонида шуд, Шаҳром Сулаймонов бозиро идома дода метавонад, вале осеби бардоштаи ӯ ҷиддӣ аст. Албатта, кадом ҳолат боиси чунин осеб бардоштани ӯ шуд, мо дуруст онро мушоҳида карда натавонистем. Барои ин чиз узрам мепурсам аз шумо, бинандагони арҷманд. Хуб, 3 дақиқаи иловагӣ ҳам малакаи хотима ёфт, фикр мекунам, вале барои он ки ёрии таъҷилии тиббӣ расонида шуд ба Шаҳром дар майдон, ҳоло шояд боз ҳам вақт илова карда шавад. Соҳибҷон Ҳакимов, гузариши ӯ, футболбозони Хуҷанд ҳаракат карда истоданд, ки майдонро бегол тарк накунанд. Партофта аз ҷониби Давронҷон Эргашев, вале ин вазъият бартараф карда мешавад. Кӯшишҳои қобили мулоҳизаеро ҳам аз ҷониби футболбозони Хуҷанд дар дақиқаи охир надидем, то ин ки барои задани голи шармшикан муваффақ бошанд. Аз ав тӯб ба бозӣ дароварда шуд. Ойбек Абдуғаффоров, партофти ӯ, Бахтиёр Чориев, зарбаи ӯ ва хело ҳам баланд. Ин зарба хело ҳам баланд, яке аз охирин имкониятҳо барои футболбозони дастаи Хуҷанд буд ва ин зарба иҷро кардаи Бахтиёр Чориев баландтар аз майдон берун шуд. Ҳамин тавр, бинандагони арҷманд, чӣ тавре ки шумо ҳам шоҳид шуда истодаед, дар ҷараёни бозии марказии марҳилаи аввали чемпионат ва ҳамзамон даври ҳафтуми чемпионати кишварамон дастаи Истиқлол тавонист дар сафар бар муқобили тими рақиб Хуҷанд бо ҳисоби калони 3-0 пирӯзӣ ба даст орад ва мавқеи пешсафии худро Хуҷанд, мазарат, дастаи Истиқлол идома медиҳад. Дар ҳисоби онҳо акнун 19 имтиёз аст. Фарқият байни ин ду даста ҳоло дар ҷадвали мусобиқот 8 имтиёзро ташкил мекунад ва фикр мекунам, дар идома ҷаззобияти қаҳрамониро танҳо нокомиҳои тими Истиқлол метавонанд аз байн, то ҷои дигар бора гӯем, эҳё кунанд. Вале Хуҷанд дар ҷараёни бозии имрӯза на он қадар бозии хуб нишон дод. Аз таваҷҷӯҳи якояки шумо сипосгузорем, бинандагони арҷманд, ки дар ҷараёни бозии марказии давр ҳамроҳ бо мо будед ва барои ҳар ду ин даста ҳам барои як бозии бисёр ҷолиб ва пурмазмун сипосгузорем. Гурӯҳи эҷодиву техникии шабакаи телевизионии Варзиш гузориши мазкурро аз варзишгоҳи ба номи 20-солагии истиқлолияти кишварамон аз шаҳри Хуҷанд ба таври мустақим пешниҳоди шумо карданд. Дар назди микрофон шореҳ Парвизи Маҳмадамин буд. Гурӯҳи ба роҳбарони гурӯҳи эҷодиву техникӣ коргардон Фирӯз Бахтибеков ва Зиёвуддин Сафаров буданд. Аз таваҷҷӯҳи яку яки шумо бори дигар сипосгузорем ва ёдовар мешавем, ки дар ҷараёни ин бозӣ тими Истиқлол тавонист бо ҳисоби калони 3-0 бар муқобили рақиби худ муваффақ шавад. То дидорҳои дигар сарбаланд, муваффақ ва дӯстдори футбол боқӣ бимонед. Аз варзиш дур нашавед. Хайр.